Поддержкаву шербачако. Хуб, наконец-то шоҳҷоизаи дигаритон. Ишам шоҳҷоиза, шоҳҷоиза шербачако. Бозии чилмошинаву духонага рафтаса, успеть кунед, тезтарак билет бигиред, ки билетиш кам монестай. Хуб, нигоҳ кунед, шербачако. Шоҳҷоиза касе ки дидаги нест, марҳамат, шумо бубинед, бо диққат бибинед, ки мошинчаи хеле гизалай ба спортивный. Номерои ватсап мо 885 80 80 80. Ҳаракат кунед, шербачако. Илтимос, дуромадан барои классакро бизанед. Шербачако, бо мегӯм ки аввали видеода баъд шумо суҳбат мекунем. Яъне шоҳҷоиза дидем, чорта нӯҳ шоҳҷоиза дигари ҳар душ хеле девонача мошина, мошини простой нест, фули фулан, шербачако. Нархи чипта, шербачако, 8 сомон, 10-та мегирад она подарка. Шербачако, успеть кунед, успеть кунед, тезтарак бигиред. Номерои ватсап бо мегӯм: 885 80 80 80. Дар ватсап бинависед, бо пурра маълумот меёбед, шербачако. Ҳамчунин кунед, илтимос, дуромадан барои классакҳо лайкҳоро бизанед. Рӯйхата ба навбат партофтестам, рӯйхата перепутать накунед, илтимос, бародариҷон. Ай касе ки дар рӯйхат неста, буромадан мегирад, қатор ба қатор ҳар як қисм кати буровардан мегирем. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумода, лайкҳоро, классакҳоро бизанед. Чанд нафар, Эмомаҷон? 184 нафар, 63. 200 нафар да? 200 нафар. Классакҳоро бизанед, шабачако. Хайру хайру духтар, мошинча гизалай бада оз шурӯъ кардан нишонтон медиҳам мошинчара, бу мебинед шумо. Ҳазор раҳмат калон, ҳазор раҳмат ҳамаи шумода. Хош, номерои ватсап ҳозир мепартом кона, закрепить мекунам ҳаматонда. Бодрои, илтимос, шабачако, касе ки мегира, хайр гуфта бигирем, ҳами хайр гуфта бигирем. Ай бозима хайр гуфта бигирем, илтимос. Касе хайр гуфта намегира, каҷоно нагирем. Барои мо, барои ки шоҳҷоиза беҳад гизалай бадай, ҳозир мебинед шумо. Ман ссылкара партам, баъд шоҳҷоиза нишон медиҳем. Лайкҳоро илтимос бизанед. Касе ки лайк мезанам, мошин мезанам, ами шоҳҷоизара кабутака қатӣ саб сафедак бизанам. Зинда бошед. Бо номерои ватсапам мегӯм: 885 80 80 80. Финалам наздик шудеста, рӯйхатҳо буромадаеста, шабачако. Дин баъдан партан мегирем, ами навбат каси рӯйхатҳоро бинем. Билет ҳаста, нархаш ҳамон 8 сомон. Реально, ягон фаҳми нест, реально, шабачако. Лекин классакҳоро бизанед. Хош, эфир чӣ хела, бачако? Эфир хира нестай? Илтимос, лайка бизанед. Агар хира бошад, бо ягон ҷои дигар, ҷои качестводор мерем. Хиратара чӣ хела эфир, шарбачако? Хира я оз ҷои чотки мерем, набошам, бия, ягон ҷои зур мерем. Лайкҳоро бизанед. Биёма, бачако, Инстаграм, Ютуб. Кун нишоти вайро, Муҳаммадҷон, нишот наги, шербачако. Хуб, бинем, чӣ хел шудестай. Салому алейкум, брат Бехрӯз, бозӣ навай. Салому алейкум, ҳамун бозӣ на шоҳҷоиза дигартон чӣ хела? Мошинча чӣ хела, шербачако? Класса бизанед, мошинча насибтон кунед. Мошинчаро бин, просто дам мегири, вообще гизалай бадай, бовар, бачако, нигоҳ кунед, ҳар душ гизалай мошинчо. Касе лайк мезана, не, мошинчаро бизана. Пачка пачканда, нигоҳ кунед, мошинчаро дистен. Касе лайк мезана, не, мошинчаро бизана. Вообще ирам, шербачаколи, рақамҳои сафед мезанем ша. Ин просто рақамҳои кабуд задем, растамош кардем, о гирифтан фремои ҳамун рақамҳои кабуд задианша савза. Мошинча вообще гизалай бада, шербачако. Ина. Салони дурунша бинене, шербачако. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина. Вообще гизалай бадай. Сенсор ҳамаш. Хуш, ку чанд касем? 200 нафар. Лайкҳоро бизанед. Салом алейкум, салом алейкум. Хуш, салом алейкум, бародараҷон, салом алейкум ҳама каса. Илтимос, лайкҳоро дуромадан баробар бизанед, шарочако. Хуш, ягон ҷо интернетдор бирем, шарочако. Ино, бародараҷон, агар ягон китайси гап назанад, 网 соз. 络不可用，语 Опа. 音只支持部分车控、导航及本地音乐。 Че гуфтест, дидена тарафи бародарон бара талқашон. Агар Беруҷон зинда бошед, не, ака, мо ягон каса душман нестем. Шарачако, мошинча беҳад гилай бадай, простой нест. Айвам ҷои рӯшан центр бирем. Мерем уҷа, ака, уҷа рем, пеши Сомонӣ бирем. Биҷақен, шарачако, классакора биҷақен. Биё, фар надорам, Муҳаммадҷон, биё, ида мешинем, биё, ида бишин. Вообще мошинча гизалай, шербачако. Боз пеш Сомонӣ мерем, шербачако. Ой, кунам ша. Ой, шида, биё, биши. Не, бачако, боз салонаш пофуш. Гизалай бадай, шербачако, гизалай бадай. Нигоҳ кунед, шербачако, 18% зарар дора, 103 километр дига мегарда, гуфтестай. 18% зарар дора, 103 километр мегарда, гуфтестай. Ҳоз комфорт мондага, спорт мемони, вуғас мекуна. Гирифтан гирем, билет ҳаст ё Лайкҳоро бизанед, шербачако. Вообще нигоҳ кун, любой хел камера дора, гизалай бадай мошин. Мардуми Инстаграм, классакҳоро бизанед, шербачако, Инстаграм. Накай бераз. Мардуми Инстаграм, классакҳоро бизанед. Бовар ки дар чашми любой кас метова мошинча. Бозӣ 100% рост, бачако. Я. 100% баъд али бихардор. Ки на рӯзи бозӣ омода иштирок кунем бо бозида. Алайкум салом, хуш омадед. Салом алейкум, салом алейкум. Мошинча гизалай бадай, классакҳоро бизанед, бачако. Вообще мошини хеле необычный мошинай. 300 нафар, илтимос, лайкҳоро бизанед, мошинча насибтон кунад. Бисёр бовар ки якум бор дар прямой эфир нишон додистам мошина. Хито медонед ҳаматон. Апаҷон, гузар, холаҷон, гузар, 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 гузараин, гузараин. Ку ягон ҷо боша, ягон ҷода местем, шер баша. Агар набоша, хай, бо ягон ҷо мекоҳем, ки бестем қадирада. Интернет чӣ хашт, бачако, я бур бинависен. Опа, ин ҳамин ҷода қак ҷо будаю, як мошин мон места, тамом, ба фикром. Шербачако, ку лайкҳоро бизанен, классакҳоро бизанен, шербачако. Пештар ягон ҷо бошамон, пештар ягон ҷо бошамон. Ин мошин дигари монай. Пештар ягон ҷо бошамон меш, любой ҷо ақиб да мемонди, место месшид. Ина мошин дигари монай. Ин вообще гизалай. 300 нафарем, бачо, классакҳоро бизанед. Уҷа торик буд, качество чӣ хела эфир? Пештар биги, мамаҷон. Муша накаиста, нехай беста. Шербачако, чӣ хелай? Гизалай бадай, не? Ҳамон пештар биги, любой ҷо биги, мо ичи намекунем, места. Любой ҷо бо ҳамон бес пешта меш. Ина ишам девонаи бадай, шербачако, ишам девонаи бадай. Ина Муҳаммадҷон эфир каистай уҷа. Хуш, ку қад шумо суҳбат мекунам. Салом алейкум як бори дига. Дар куҷо монум? Шам ҷа монум мешава. Интернет чӣ хел шид? Классакҳоро шумо мезанен ё намезанен? Салом алейкум, салом алейкум. Мошинча беҳад мошинчаи хубай, шербачако. 580 боша ё 680 боша, ҳамқадр километр мегаштаги мошина, мошини пачка. Аку бигем, пачка ки Тоҷикистонда гаштагӣ нестай. На омад, растамошка кардем, гирифтемша. Шербачако, хуш, биё, номерои WhatsApp ма партум 885 80 80 80. Боз номерои WhatsApp ма худам мепартум тона. Ҳамчин кини, лайкҳоро бизанед, шербачако. Ҳамин мошин ба лайка намеарза. Ҳаматон касе ки билет гирифтестай, исфарагиҳо, мо исфарагиҳо бинем, гап несай. Гизала мошинча чӣ хелай? Ху, мошинча эфирам чӣ хелай? Эфир Инстаграм, мардум, Инстаграм зинда бошем, Инстаграм эфир шидестай. Хуб, акай Берӯз, ба пеш, ҳамеша сарбаланд бошӣ. Бовар кун, мебарад, насибаш кина, оштон шава. Шербачако, ҳаракат кунед, мошинчара бинед, просто дам биги. Хай, ма чӣ таъриф кунем? Хитон бинед мошинчара, хитон бибинед мошина, хитон бибинед, шербачако. Любой кас мебина, мошинчара нигоҳ мекунад. Реально, любой кас мебина, мошинчара нигоҳ мекунад. Мошинча чӣ хелай, бовар ки. Хай, чӣ бугум, шербачако? Берӯз Ютуб, Инстаграмро мекафонам ба дастгири шумо. Акаҷоно, зинда бошед, акаҷоно, зинда бошед. Мошин ба гап нест, бовар ки, мошин касе ҳамин мошина мезана, шербачако, ягон тӯй бепул мерава мешава? Ҳамхе розӣ ҳастен? Ина мошинчаро мезанен, тӯй бепул мера. Ида чӣ хел мешава? Некем шаҳ иҷозат метиҳ, шаҳ худаш ҳай куна. Чӣ гуфтен? Шаҳ худаш ҳай мекуна, барошта арӯсра мешинона, як тӯй ҳам хеле бепул сартен, тамошо кунед, чӣ гап мешава, шербачако. Талха палхаи душманотон намекафонен. Мошинча гизалай бадай. Хуш, биё, рафтем номерои ватсапа: 885 80 80 80. Холӣ аст. Хай, биё, манам бошам, уҷа холиай мегам. Муҳаммадҷон, биё. Бовар ки, вообще колонкаш девонаи бадай. Хеле колонкара ман навдидам, ҳамин гизалаи бадай. Да, хай, ки ҳоли ман ягон рӯз ягон музикаи худ мамонам, ки чӣ нашава. Ина, шербачако, дар қафо боз сидени вибратсия метиҳад, ки дар қафо одамай, дар бард мошин ход яке мебара ку, шербача, ход мебара, вибратсия метиҳад. Яке ма буду, мақсад, ягон ҳуши дагон суда мошин бараш кати мегзара, вибратсия метиҳад. Тамом, акаҳо, сабр кун, ҳамеша билетҳои ҳамат меравад. О, иншоалло, касе ки билет гирифтеса, билетон мерава. Хаку камаз, камаз, ҳей. Нест ҷоку. Ақиб кати биём. Аҳе, ай пеш мебарем, маҳал мекунем. Шербачако, ина инҷа местем охи. Чӣ гуфтен, бачако? Ҳамҷа бестем? Бале, акаҷон, билет ҳаст, гирифта ҳамша, билетҳои ҳамато меравад. Партан чӣ гуфтан, тамом. Салом алейкум. Ина мирам, айҷа мешава, айҷам ҳуй мешава, айҷам айҷам мешава, айшам. Мошин, фикр, классакора бизана, шербачако. Мошин гизалай бадай. Ҳоз уҷа буроя. Хай, классакора бизане. Мошина шутем, хушру қоқ накардиан чун. Шербачако, чӣ хелай охи? Ба лайк шуморо меарза ё не? Зурай, чӣ хела, чёткий? Облаки, молодец, ҳама соз бош. Ина, шербачако, хуб, 200-та лайк бизанед, лайкҳоро бизанед, шербачако. Салому алейкум, соза акаҷон, хубед? Соза акаҷон, хубед? Не, эфир гаистам. Боши, бош, акаҷон, ҳазор раҳмат. Хаки най бозия ку бичаспем ку. Не, оз прямой эфир ай, бо бозӣ даи. О, оз прямой эфир дай. 8 сомона 70 рубла. Хай, акай, намера бурдестем, иншолло. Мошинмон давоҷамон. Душанбе сикат яка ватсапмон ҳаст ку? 885 80 80 80. Майла, акаҷон, худо нигаҳбон, хайр, иншолло мебинем бо. Хуб. Ҳама созай? Куб бема дар иҷа ресторан намеша, акаҷон. Ҳами қирған намеша, Душанбе намеша. Хайр, ки мардум чие ки буда? Мардум. О, эфир бо эфир кайсан бачаҳои на ҳастанд. Зинда бошед. Э, дай кисам нест ку. Хайр, вал мебинем та. Майлаш, ба мебинем та. Гап нест, 100%. Пештар кадам оно? Бачако, пештар кадам оно мошина? Хош. Шерои нари на. Э, молодец. Бача тай? Додар. Хай, иншолло мебинем то оли майлаш? Хоб? Гап нест, молодец. Боз ку мошин бияк дури дагом пула танга дошта бошам. И саросима ягон сумона гирифтам да дастам бачако. Да дури нестай, не дам нест. Хоб, салом алейкум, салом алейкум, салом алейкум. Лайкора бизанед бачако, лайкор бизанед. Ту бозирам гап нест, бозирам рӯз шама мемонам, акаҷон, рӯзи бозирам мемонам, худо хоҳад. Дастгирӣ кардан гирен, ин мошинча вообще гизалай бадай, бовар кун, ҳама нигоҳ кардистай, хай чӣ меги дигар, ҳавача мошинчаи хеле дар қирған бугем, ай ҳамин намудаш як дона. Ҳамин Душанбедам агар боша, хай сиёҳуш дида будама, лекин ай рангаш ака ҳаст нест намедонам. Хай худо медонам ки берӯзи бомба фақат инам барш хати мошин мегузара, виғ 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 мекунад сидени. Лайкора бизанед, мошинча вообще гизалай бадай, шебачако. Ина. Пачка мошин. Дестен. Вообще. Ина. Ойнаш мехеза. Қонун қонун қоидаш кати. Бойра меҷақи полный ойнаш. Пачка вообще кожа вообще гизалай бадай, не? Спортивный. Лайк бизан, шербача ошу чава. Номерои WhatsApp бия бур бинависам. Номерои WhatsApp бинависам. Додарҷон, даи мошин пул нагирифтам, баъд и даф эфир кунӣ буром, баъд метем, майлаш? Хоп? Охи, даи мошин пул нагирифтам, додарҷон. Майлаш? Саросима буром, бахшида, додарҷон. Хоб, молодец. Саросима буром одам, шербачако. Лагом танга магом чам нагирифтам ки бачако. Пеш меян чӣ хелай. Хуб, ин мошин кадом бозида? Шербачако, шоҳҷоиза дигаратон анами мошинай охи. Шоҳҷоиза дигаратон анами мошинай. Анами мошине ки шербачако реально дар ҳамин бозиай. Реально дар ҳамин бозиай. Ҳазор омад. Бо дай комментария шербачако набуромадеса комментария биё ман бор комментария мера бакшум айнав гирон кунам. Модерация сообщение выключить кунам. Айсарна включить кунам. Кун меброя? Ҳозир як бор дига шербачако. Модератор шат отключено. Ку як бор бинем отключено кардам, айсар нав ку гиронш кунам шербачако, чатим гирон шава ки ман чӣ накардестам ина. Давоҷа набуромадеста чатам. Барои ҳамин шербачако ба телефон круто, ҳазор раҳмат. Салом алейкум, шербачако, салом алейкум. Ман нав гап задистам, ҳамта номерои WhatsApp напарфтам, бия бор партом. Баъд мошина шумо дар нишон тем. Муҳаммадҷон, ӯ мошина биёр ақиб, ақиб дамон бугу. Ӯ мошина биёр ақиб дамон бугу. О, пеш дамон бугу меша, о. Чӣ қадр дода? Боз бинам агар ӯ мошин ягон танга боша, биё мо гап. Ягон танга боша ӯ мошинда метем. Тамайлаш, додарҷон? Хоб? Э, молодец. Ира и қа қиматтар. Шербачако? Инстаграм, ина шербачако Инстаграм, YouTube эфир кардистем. Хош. Хуш, хуш. Мезанем беака. Беҳрӯз тиҷи мезанем, мебаро. Телефон дорӣ? Э, молодец. Пешдамон мешава, ака. Ина, шарашка, мошин дигари мона. Ина мошин дигари. Оз ба айҷам, шерочако. Ина мошин дигари мона. Ваям гизалай бада, шербачако. Ваям арзонак неста, ваям нархш ҳамин нархай. Ваям гизалай, шербачако. Ма Мамаҷон нишон додан ишона. Ҳоли баъд, додарҷон, майлаш. Ку, Мамаҷон, ҳам мошина бинем, танга боша. 看到危险， Якай машина хона? И дар расидесем, бароям чӣ кайстай? Хеле ғғ кайстай. Мега, одам дар танаш расидесай, мега. Ғғ кайстай ку сиденем ҳамо. Инаи бачако, ина. Салом алейкум. Салом алейкум. Боз бинад, дар дурун агар бош. Зинда бош. Подписаться кунед. Не, наре, не. Оз бин, агар танга боша, метем тон, майлаш? Я мошини нав омад. Мошини нав омадаги аст. Ош. Кош биё, ват. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеша, WhatsApp 805. Я чира? Дури мошина бин, танга боша? Не, напурс, напурсидиям, я бур бин, ака, дури мошина. Хай, бо то мехӯрам, бо мебинем тона. Майлаш, додарҷоно? Ҳа? О, мебинем. Майлаш? Гап нест, гап нест. Ҳазор раҳмат. Хуш. Куҷо кардам? Ман парафтум, шерваҷако, гум кардам ай хидм смс ма. WhatsApp, WhatsApp, ина WhatsApp. Боз, шервача, закрепить мекунам. Закрепить сообщение. Номерои WhatsApp, акаҷоно, закрепить кардам. Чанда фурӯхтанӣ? И фурӯшӣ нест, додарҷон. Харден ша. И бо и харидем ша. Ака, чӣ бизанам, меброя? Беҳрӯз тиҷи. Э, молодец. Салом алейкум, салом алейкум, бачако, салом алейкум ҳама каса. Хуш. Лайкора бизанед, лайкора бизанед. Тарафи баро иша хондам. Ака, Беҳрӯз, бозӣ мешавад. Бозӣ баред, ба наздикӣ мешавад. Гап нест, ами надорум. Ака Беҳрӯз, ба пеш, ҳазор раҳмат калон. Берун ҳам қа гармай, шербача, ки берун гармай. Кондиционерша мондагиум, шербача, як дам мондагиум ози. Зинда бошед, хуш омадед. Касе ки билет гирифтеса, мерава, ҳамеша билете ҳама мерава. Зинда бошед, зинда бошед. Салом алейкум. Финал кай меша? Ҳаракат кардестам, акаҷоно, ҳаракат кардем. Лайкҳоро фақат бизанед. Хуш. Салом алейкум. Бе ира Хуш омадед. Ҳаматон салом алейкум. поён кунам. Зинда бошед. Ма. Чил та Фонарик мошина гирон барои шава. 500 та То. приза. Чил. Ина хаймоно мешава, шабачако. Чӣ хеле рӯшанеш? Акай Берӯз, ба пеш, миннатдорум. Подписаться раётон наброрем. Ака, қасам Ана. бихӯри, бача. Саб. Чӣ мегузашта бошад тура? Зинда бошед, хуш омадед. Акаҷон, рӯз самондагӣ нестем. Ҳаракат кунем, бичаспем. Хуш омадед ҳама каса. Подписаться Салом. раётон наброрем. Э, гап нест. Ҳазор раҳмат. Копировать. Ина номерои WhatsApp ҳарфтона. Акаҷон, Хуш. Салом алейкум, созин саломат. Хуй, ва алейкум салом. Орд Равғанович. Абача, Орд Равғанович дар куҷо мегарди, шербача? Орд Равғанович. Салом, ака, бозӣ кай меш? Ва алейкум салом, ба наздикӣ. Салом алейкум, сози саломатӣ хубе? Ва алейкум салом, шукр. Ака Бехрӯз, ба пеш, миннатдорум. Экранда буромадагия. Ау, экранда ҳаста, шидагане Бехрӯз, зинда бош. Финал кай меш? Ҳаракат мекунам. Финали бомбагӣ, бозӣ ки мошинои бомбагӣ, акай Беҳрӯз бомба, зинда боше, Равшанҷон, раҳмат. Насиб ки боша, насиби ки боша, бовар ки идита мошинча насиби ки боша, бовар ки мошинча гизалай бадай. Ҳози ин мошина нишон додистам, ба фикрам, дар назартон ӯ мошин ҳеҷ тофтестай. Ӯ мошинаам гизалай бада, шербачако. Ӯ мошинам поли фули фули, шербачако, мошини простой нест ӯшам. Гап нест, акаҷон. Ака, ака, хубӣ? Зинда бошӣ, ака ҷаха, зинда бошед, ҳазор раҳмат кам. Классакора бизани, шербачако. Як бор берун бурома, мошина нишон тема берун. Чӣ гуфтен ё ки не? Қурбону пайдо, лайк зесабта, кака. Лайк заданги, шербача, лайк заданги. Лайка фаромӯш накунед. Э, молодец, лайка фаромӯш накунед дига, шербачако. Ютуб, Инстаграм аку мекафонем, акаса ардами. Инстаграм зинда бош, классакоро бизанем, мошинча насибтон кунам. Ошно шава. 8 сомона реально шербачако. Ҳоли хонатонам нишон метем шербачако. Хонатонам нишон метем, мебинин, дам мегирем. Зинда бош. Муҳаммадҷон бо мошинашо дам мегирам. Ха, усу бирем бачако, ма видео кунам, дар видео наёй майлаш. Э, молодец. Хуб. Ина шербачако. Я ира нишон додам, ин мошинча, ин ишам шербачако мошинча гизалай. Ишам фигураша бине шербачако мошинча гизалай. Аки номерош кабута фикр накунед ки такси не такси нест. Ин вақт оформи кардан дар растамош кардан шербачако. Ана номерои кабут задиян. Номерои савз. Ина. Иам гизалача мошинай. Иам простой нест, иам фули фул полный комплектация. Полный гизалай бада иам. Бачако дур бесин, майлаш? Хоп. Иам вообще гизалай бада шербачако. И простой нестай. Боз дар назартон ба фикрам ира ӯ кабутака дидем. Ина и кабутака дидем ба фикрам дар назартон и сафед ич туфтестаям. Ина. Ха, ку мебинед дига хелай мошинча оқи. Ина. И вообще гизалай бадай. Качка. Ина. Боло панорама. Бизан лайка шербача, бизан бача роҳат кунем охи лайка бизане шумо мо дам бигирем лайкҳои шуморо дида. Не мошинчаи шумо шербачако. Вообще гизалай бада вали стартш меброя роҳат меки мебинен. Ина. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Аки мошинча ай ки мешида боша шербачако? Ин мошинча қатъи ну мошинча ай ки мешида боша? Вай ам гизалай бадай. Ина. Ина шербачако спортивный мошин. Як сола ҳуҷҷат, як сола тонировка шербачако. Полный қонун қоидаш кати. И вообще десена. Биё ма қати шумо суҳбат кунам. Хош. Зинда бошин, зинда бошин. Биё ма комментариҳои шуморо бихонам, бачако. Акай Берӯз ба пеш ҳазор раҳмат кардам, беҳтарин зинда. Салому алайкум, салом бомба. Акай алоқа кати чӣ хел брома ака. Орд Равғанович WhatsApp Москва 885 80 80 80. 252 та лайк шуд. Бизанед лайка тарафи 300 кунед шербачако, тарафи 300 кунед. Дар ҳоли ним соат нашудай. 28 минут шуд, шербачако 252 та лайк. Лайка илтимос бизанед. Лайка дариғ надорем шербачако. Ами я лайк да намеарзем бачако. Нера ҳуй кунам айса. И бисёр зур шербачако. Вообще гизалай бад буда. Ҳоли ма бо полный комплектация намедонам моли чӣ гапай дурун бир чӣ гапай намедонам моли. Ҳоли ҳамаша мефаҳмем. Вообще ҳай мекунӣ ки хеле ғу ғу мекуна бовар кун. Хеле сай спортивный вариантш. Не ки фақат дар дурун мешинӣ хеле ғу аст, хеле электромобил айко. Хуб, ака тестар монен ака. Гап нест, финала тестар мемонем. Ду та хонаи дига аст шербачако, ҳози ба навбат гуфта намекунем шербачако. Ма бародари ҷон, барои чӣ ҳамира яъне просто видео накардам. Просто видео накардам, реально да? Якта буд қиматтар гуфтеста буд, қиматтар гуфтеста буд, реально қимат гуфтеста буд. Мефаҳмам ки дар бозӣ мондистам, қимат мегӯям мошиношонам, любое чира да. Ма шербачако сум ҷамъ карда, масалан айсу, масалан ай бозию айс ҷамъ карда, ҳамин мошина реально ба нақта харидам да шербачако. Нақта кати харидам барои ки арзон бағалта гуфта. Чанд қа арзон бағалта ҳам қа хуб ай да шербачако. Худо медонем. Агар ки қарз бигирӣ 300, 350 баъд нарх осмонакӣ гап мезананда. Барои ҳам шербачако як мошини Кемрира 100 ҳазор боша 120 ҳазор мегӯям, 20 ҳазор болошта мемонанд, 30 ҳазор. Дар кор нест мада. Барои ҳам шербачако реальный бозӣ ҳаракат мекунем ки мошинчаҳои арзон шумо монум бозида ки ҳамин пули мақсад ки дар воздух напартоем. Дастгирӣ кардастен мошинчаҳои чёткий монум. Хай мошинчаро дидастен, ягон камбудӣ надора. Шербачако полный қонун қоидаш кати нав 2 рӯз шуд, 2 рӯз шуд. Қонун қоида ки полный пула, пулша полный додагием да, қонун қоидаш кати бигем, чӣ мегӯянд, залог кати буди, мошин меоранта, баъд полный пулша метиҳем. Хай, шартнома кати, ҳама чи, мошине ки ма мегирем, шартнома кати. Фақат ай шумо чӣ дар кора? Ман дарвозӣ лайк дар кор, ки просто мардум бина, роҳат кунанд. Лайктон чота кама шад, бачако, лайка бизанен. Охи барои ин мошина чара, бачако, бача, лайк бизанен. Охи чӣ хела шоу ҷоизай хонда дар куҷо? Якта шаҳри Бухтарда мешава, якта Душанбеда шава, бачако. Хона насиб куна, ин бега успеть накардам, ҳаракат мекунам, пага успеть кунам. Бо иншоалло хонарам бо ё видео мекунам, ё эфир мекунам, мебинем. Ака, хатитон читари алоқа броем? Акаҷон, Ватсап ҳаста, Ватсапда бинависе, иншоалло алоқа. Мошин мана эҳтиёт кунед, гап нест, ошно шава, бачако, ошно шава. Мардуми Ютуб, мардуми на Инстаграм эфир кардиса, Муҳаммадҷон авуҷа мошина нишон дода, эфир кардисай. Ин равоз ман хел нимкола нишон додистам, вале стартш меброя, видеош меброя, видеош куто медонӣ, ки ира набурмада, ираш касе дидиста, якум бур дидистай. Шербачако, оштон шава. Салом, шумо дурустми? Ҳаматон ва алайкум салом, раҳмат, Барисҷон, зинда бошӣ. Электромобил ака? Бале, электромобили спортивный, гизалай, бад 580 ё 680 хела шербачако, ходаш ана вообще хай напа навай, шо кунам, напа наве ки хай хитой ки чанд километр гаштага имҷо намедонам, 425 километр нишон додагия. Дар имиҷа 425 километр гаштаги нишон додисай, намедонам, 425 километр нишон додисай, намедонам чандта дига дуруст боша. Мардуми Инстаграм, худо нигаҳбонум, классакора бизанем, классакора бизанем, боя Ютуб даем, классакора бизанем. Чапачако, билет ҳаст, гирифтан гирем. Номерои Ватсап 885 80 80 80. Шербашино, ҳаракат кунед, қамчин кунед, финалам ба наздикӣ мешавад. Ман 2 рӯза видео напартистам, айдим ҳамин мошин давода будем, барои ки мошина овардем, ки барем қамчин кунем, классакора бизанем. Шербашико, ҳаракат кунед, шоу ҷоизаи дигаритон ия шербаш реально гуфтум, дона дута электромобил, якташ ҳамияй. Агар успеть кунед, 10 рӯз, 10 рӯз вақт дорем, тезтар бигирен, стопш кунед. Агар як дона дигар ҳами қуш мекунем ша, як донаи дигар. Ҳаракат кунед, ҳамчин кунед, мардуми Ютуб, успеть кунед. Агар ки тезтар стоп шава, як дона дигар ҳами бо қуш мекунем ша. Хуш, лайкам 278 шуд, бизан, шербача, лайка бизан, мошинча ошуд шава. Бовар ки мегарде ку, хеле мошин кати мегарде, мардум мебина, просто роҳат мекунад мошинчара, просто ҳами айберин мебина, фикр мекунанд, ки дурин мошина худшонен. Зинда бошен. Ҳамагӣ чанд мошин мондагӣ? 40-та мошин мондагӣ, макаҷоно. Нисан астай, нигоҳ кунед, Нисани сафедай, фигураш хушрӯ. Худо хоҳа, агар ки розӣ бошед, Нисана плёнка мезанам, сафед не, дигар хел мекунем, ки хушрӯ, хушрӯ битовада, фигура чёткий ай. Аки сафедай, обычный ранг Кемри ай. Нисани қиматӣ, арзон нест. Агар форатона, талхаша мекафонам Нисана ки ами. Апаҷони ма, дар мошин пул нагирифтам, апаҷон, бахшиш, ягон рӯз дига мебинам. Майли, апаҷони ма, хоб, бахшиш, апаҷон, саросима биромадам айхона. Шербачако, бахшиш, ами хел аки хеле шид, хеле шид, якум бор берун биромадам, бояд ма қатсим сум мегирифтам. Салому алайкум, хубӣ, Насрини, хуб, калон шудӣ, калон шудӣ, мегӯм, хеле беҷида будам, ба фикрам надидем та чотки. Шаҳри Чамаёшан, компания НЛС муваффақ барашон. Мо адамҷои масштаби миниатюра дорем, барои ки ҳамин магазин офису каданиен. Просто миниатюра мегирам, а камера ма как волонтёр чӣ дорем, реклама мекунам. Боз ман худам чӣ кардистам, эфир кардистам, хай, бо ҳамҷода бошем, мебинем та, майлаш? Ту ба фикрам дигар чӣ мефурӯхтӣ, не? Не. Точно? Хай, бин да, ҳол мебинем та. Майлаш, майлаш, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Азор раҳмати калон, азор раҳмат, азор раҳмат. Мошинчада мешини, просто роҳат мекунӣ. Бизан класса, шербача, бизан. Охар, бача, ашт ба пеш газа зер кун, бовар ки гизалай бадай. О, шербачако, бо ягон рӯзгар холӣ мешавем. Боз ман просто нав ҷой ёфтум, ҷои холӣ ёфтум дар пеши Сомонӣ. Мошин бисёра, ҷо нест, нав ҷой ёфтум, ҳаминҷа наҷунбонум ша беста, барое ки худто медонӣ, ки якум омадем, иҷо пури мошин. Баъд рафтем пеши кохи фарҳангда, театрда эфир кардам, ки уҷа хира интернет вообще сустарак. Баъд пеши чӣ омадем, Сомонӣ. Халас, ба филм хира мебинем, касе ки мебинад эфира, хира мебинад. Худо хоҳа, ҳоли видеода чёткий кардам, мепартум мошина, баъд мебинем, дар мера ҳамаш тинҷа. Зинда боша, раҳмати калон. Бозӣ Душанбе да шавад. Хай, ҳаракат мекунем. Талабдор ами талабгори бозӣ дар куҷо бисёр шавам, ҳамҷа мекунем бозира, фарқ надорад, барои ки ман бозира барвақт сар метем, соатҳои где-то 8-и Тоҷикистон ё 7 ҳам хеле сар метем, ки шербачакҳо ҳама биёя, масалан, духтару заноко омода иштирок кунанд бозида, ки чӣ хеле соати 10, 11 шав сар метӣ, мардум як хелеша вообще як хона буромаданӣ намемонанд, як хелеш вообще хишон хишон наметиҳанд биён. Пунктушинам хела, шербачако, чӣ мегӯянд, чипш, ина чипчаки хеле гирдаки хушрок майдак дора. Ин мошин гизалай бадай, 40-та мошин, дута хона, нархи билет 8 сомон, қимат неста, реальный бозия, шербачако, реальный. Ай номерои WhatsApp 885 80 80 80. Класса бизан, шербоча, бача, класса бизан. Шер класса намеарза мошин. Зинда бошед ҳама. Бовар кун, мошинчаро хел мебинам, дига хеле бадай. Охе, оштон шава, оштон шава мошинча. Илтимос, класс, лайк, поделиться, шербачако. Ма ҳами ду бор шуд эфир сар метем, шербачако, 200 нафар, 220, 250 нафар эфира сар надода, мара ждать мекунад прямой эфир. Хай, баъд 450 нафар, 500 нафар, 300 нафар, 200 нафар прямой эфир, 150 нафар, ин навоз 152 нафар ин прямой эфирда. Классакура бизанед, шербачако, ҳаракат кунем, тезтар чиптара бигирем. Ӯй кунам дарс, ина дарс ӯй кардам. Агар Муҳаммадҷон вообще гизалай, лайк бизан, 300 нӯҳ та дига бизанед, 300 мешавад. Нӯҳ та дига не, шаш та дига бизанед, 300 мешавад. Ина мошин наздик шавад, ки одам наздик шавад, сиденье ғир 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 мекунад, вибратсия метиҳад. Хуб, чӣ гап мешавад бо гап занатона? Колонка вақте мемонӣ, нигоҳ, мошин гузашта, ғир ғир кардеса, мошин мегзара ку ё ки одам наздик мешавад, ина Муҳаммадҷон наздик шеса, сиденье ғир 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 мекунад, ки ҳамин ҳушёр бес гуфта. Баъд инҷа бо датчики чашм дорад, чӣ хел дорад, хай, худто медонӣ. Хай, ки мошини фули фул ҳам хел мешавад. Ина Муҳаммадҷон омад бари мукати, ғир ғир кардеса. Диди, Муҳаммадҷон гузаштеса, гириш, ина ғир ғир кардеса. Успеть кинен, шербачако, успеть кинен, чипташа бигирен. Шоҳҷоиза чанд сумай, ака? Шоҳҷоизаҳо қимати бад нестанд, шербачако. Ягон шоҳҷоизаам, шербачако, ай 350 000 сомон қимат нестанд ягонташ, барои ки худтон медонед, ки ман агар қимати бад монам, бо билет бисёртар мешавад. Ҳамин сабаб ҳаракат мекунам мошини хушрӯ, хонаи хушрӯ, майдатарам боша хона, ки арзонтар боша, лишь бы дута хона, 40-та мошин ҳама дад соҳиб шавад, чем якта хона 1 миллион сомона мондана, дута хонаву мақсад дута дига шоҳҷоиза монам, ӯ хуб нест, акаҷоно. Чорта шоҳҷоиза мешавад. Ман фикрам дар буд, ки як мошини 1 миллион сомона қариб буд монум. Фикр кардам, чем ӯ ин мошина монум, унау мошини дусад қариб 6000, 252, қариб 60 000, 260 000-ра, дута дига хона, пули якта ӯ шоҳҷоиза да и хубай гуфта, ма шербачако ира мондем. Хай, нархи билетмон арзон, 8 сомон. Оштон шава, ҳаракат кунем, тезтарак чиптора бигирем, қамчин кунем, шербачако, оштон шава. Хуш, ассалому алайкум, ва алайкум салом. Якташам мара подарка намекунӣ? Ин мошинчо мошини ман нестанд, ин мошино пули шумо катиб мешаванд, шербачако. Пули шумо ҷамъ мешавад, мошиноро ма мехарам бароям, шербачако. Касе ки мебурад, баъд касе дар фора подарка мекунад. 300-та лайк, лайка бизанад, шербача, просто хеле мардум роҳат кунад. Ман душман надорам, просто дӯсто роҳат кунанд. Шумо лайка бизан ба хотири дӯсто, дӯсто роҳат кунанд, шербачако. Насиби касе боша, бовар ки насиби касе боша, ганда хирсанд мешавад. Вообще гизалай бад мошинай. Я ака дасти ака дар ҳамин рӯз ҳай карда буд, гирифта омада буд. Хулоса, мошинои 2 миллион сомона дора, мақсад, мошино қимат дора. Мега, ин мошин дигай, бовар ки ин мошин дигай, мега, хеле ҳай мекунӣ, мошин, мега, мегарда дигай, то 185 ҳай кадай, съёмкаша нишон дод. О, зарадмонак ҳаст, то 185 ҳай када, ина мегӯяд, вообще чиз намекунӣ, чӣ хел рафтеста. Бовар, гизалай бад. Ҳазор раҳмат кун ҳаматонда барои дастгирӣ, миннатдорум. Лайка бизанем. Ина мошин чашя, бачако, мо мегум кона, гизалай бадай. Ина дарша махам кунам, дара махам мекунӣ, сиденье пеш меояд. Ина назад мекунӣ, шерако, десен, полный камеро гирон мешава. И Чӣ дора бо? Чӣ меган оли? Чиша меҷақиди 3D 3D мешуд. На тормоз ҷақидагиём. Шербачако? А, успел накардам. Ису буд чӣ хел буд. Хай хулоса баъд ҳамаша баъд мебинем. Маку намедонам куҷора меҷақ. Ҳол ба ҳамаша ёд мегирем, ҳол ба ҳамаша нишон дом метем. Шербачако. 3D мешава. Хай як гала чӣ дора, ман рост гап намедонам. Боз ай боло мешава, Wi-Fi дора, хай любой чӣ дора охир шербачако. Ина, ҳазор раҳмати калон. Мошинча пачкак. Шербачако. Ин рақамотон мерава, апаҷон, билеттон мерава. Класса бизанем. Ахир, аввал рақами билетай, баъд Аваринкаш инҷа ин шербачако ина. Сенсор не ай? Ҳамаш бачако. 网络不可用，语音只支持部分车控。 Отпечатка 导航以及本地音乐。 Ман бор мебурам, берун шуда нишотем то зарар монда гап задан ги. Ина шербачако. Бисмиллоҳ. Ина. Ина Муҳаммадҷон дуруштай. Просто мошинча дига хелай. Ина шербачако. Гизалай бада ина. Балонакош. Бигем пачка. Ина. Дискачаҳо чётки, номеро чётки. Ина шербачако. Кондиционер кор кардестай. Дестен? Ой кондиционер чётки. Кондиционер ях мекунад. Барам бе ташвиш. Ина мошинча. Хуб мошинчаи дигаратон классакоро бизанед шербачако, классакоро бизанед. Ҳазор раҳмати калон. Ира махам накардем, ман махам карда нестам. Ина мошин, ина мошинчаи пачка. Я мошинча гизалай бадай. Иам поли фули фула, иам фули фула шербачако. Ко калиш дар инҷа бош, не калиш дасти ӯ бачако дай. Ку мебинем. Ане калиш дар дасти, калиш дар дасти ва Бина. Ҳар ду шербачако мошинча чӣ хелай? Ай дурги просто мебинанд, хел роҳат мекунанд. Ай пеш усубеста. Ина бачако. Я мошинча гизалай баъд овоз ира шумо ба и чӣ диден? Ба номрои кабутак. Ина. Гизалай баъд ай мошин. Ина шербачако. Вообще хеле чётки бадай, не? Ина. Инстаграм эфир кайсай, Муҳаммадҷон. Хайна мошин. Дар пеш сомонӣ мешавад, пеш сомонӣ даём. Шербачако чӣ хеле мошинча мезеба? Зинда бошем. Чётки ай, не? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Классо, лайк ҳамаша биҷақен шербачако. Ойноро боло кунам, а? Биё. Хуб, чипта ҳастай, нархи чипта шербачако биё Инстаграм. Фор Инстаграм монда иҷа? Пешамон меша. То те пеша. Бачако Инстаграм. Шербачако Инстаграм ҳаматон дар раҳмати калон барои дастгирӣ мардуми Ютуб, Инстаграм ҳаматон дар раҳмат. Хуш, қамчин кунед. Қамчин кунед, номерои WhatsApp дар инҷа рӯи экран ҳастай. Кондиционерша баландтар дамонам шербачако. Як дамондага, дуда, се дамонум, се дамонум. О, роҳат. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумо дар комментарҳои бачакҳоро бихонум ака. Хуш хуш ака мошин Мана эҳтиёт кунед. Хоб, хоб, обязательно. Номерои WhatsApp 885 80 80 80. Нархи чипта 8 сомон. Қимат нестай, ҳамин мошинчаро зади, зиндагиро дига хел мекунӣ. Ҳаракат ка, шербача, ҳаракат ка. Билет чанд сомай? 8 сомон, акаҷоно. Билет 8 сомонай. Қамчин кунед, рӯзи бозӣ чил мошина кай рӯзша намондам оли, акаҷоно. Дастгирии шумо дар кор, рӯзша иншоалло мемонем. Қамчин кунед, шербачако, қамчин кунед, ҳаракат кунед, мошинҷоро бизанед, просто роҳат кунед. Мошинчои простой нест, ями дутаку вообще гизалай бадай, хай баъд Митсубиши ҳастай, BMW ҳастай, Кемри ҳастай, хулоса, хай бо як гала дига Опел ҳастай. Қамчин кунед, мардум, қамчин кунед, успеть кунед, билета бигиред, ки рӯйхат биромадестай. Бо як бор гап мезанам, рӯйхат биромадестай. Ана касе ки, мақсад, билет гирифтестай, рӯйхат биромадестай, рӯйхатотона дуюм ами қатор қатор биромадан мегира. Ҳози касе ки билетош мерава, шербачако, дертар рӯйхат мебура. Илтимос, сабр кунед, қатор кати мепартом, аз часть кати мепартом, қисм кати мепартом. Ҳози ранги билетои шумо дар аввалон нест, хито медонед, ман подряд мепартом, на ин ки ай ҳар ҷо ҳар ҷо партом, не, шербача. Барои илтимос мекунам. Баъзе бародарон мегӯяд, ки ай маро напартофтӣ. Ман мегӯям, ки, шербачако, сабр кунед. Баром як хел одам разбор мекунанд, намефаҳма, ҳам мефаҳмонӣ, намефаҳма, шербачак. Баром илтимос мекунам, бифаҳмен, рӯйхат ба частия мебурад. Дидем, ки ҳамун рақамҳои буромадагиай, ҳоли рақамҳои шумо, ай рақамҳои шумо да пастай, значит, шербачако, ай шумо буромадагӣ нест. Ҳаминро бибинед. Рақамҳое ки баробари шумо буромадагиай, бибинед, ки рақамҳои баробари шумо буромадагиай, значит, ай шумо буромадагиай. Рақама перепутать накунед, рақамотонро бибинед. Например, 10 000, 15, мақсад, чанда ки мо рақшро бибинем, 20, чи хеле ҳаста, шербачако. Барои ҳазор раҳмат кун ҳама шумо, ки дастгирӣ мекунед. Классакора, лайкакора ҳама тарафа биҷақен. Мардуми Инстаграм, мардуми Ютуб, қамчин кунед, бачако, қамчин кунед. Дастгирии шумо дар корай. Акай Бехрӯз, мошина чӣ кор мекунем? Бозӣ кай сар мешавад? Зинда бошӣ. Мошина, шербачако, мезани, зиндагӣ дига хел мешавад. Хуш, мардуми Инстаграм, зинда бошед, ҳазор раҳмати калон. Номерои Ватсап, номерои дар рӯи экран ҳаст, картамон. Общий чанд билети қак бисёртар мешавад, нархаш арзонай. Акай Берӯз, ба пеш, ҳазор раҳмати калон. Акай Берӯз, ба пеш, ҳазор раҳмат. Исмоилҷон, зинда бошӣ. Комилҷон, ҳазор раҳмати калон. Таманно апаҷон, зинда бошӣ. Опишам, акаҷонро, касе ки ами билета мепурса, шербачако, ами суми мошину, суми призо ҷамъ шава, ман гап мезанам тона, ки чанд қа билет шуд, чанд қа сум шуд, барое ки рубл кати фурӯхтесам. Агар рубл ман бод бихеза, бо билетам қиматтар мешавад. Бо гуфтам монумтона, ҳозир ҳамин 8 сомоне, баъд агар қимат шуд, 9 сомонӣ мешавад. Ба назар бигирен, чанд қай рубл боло шуд, ҳам қимата выгодный. Хуш, мошин зани, сумша гири мешава, ака. Любой таша бизан, акаҷон, сумша мегирем, ки хак чақчақ мекунем, шербача, чақчақ мекунем. Хуш, акай Берӯз, ба пеш, ҳазор омад. Билет чанд сомай? 8 сомон, акаҷон, 8 сомон билет, акаҷоно. Қамчин кунен, сози, ака, шукр, акаҷон, меша. Мардуми Инстаграм, мардуми Ютуб, апаҷоно, акаҷоно, ҳазор омад ҳама шумода. Вообще гизалай баъд билет гирифтесен, ҳазор омад ҳама шумода. Нигоҳ кунен, уҷа дар Телеграм 5000 гузашт, 5200 гузаштак. Хуш, дар Ютуб 21 000 гузаштак, 21 200, сада намедонам, хелеай. Хуб, Инстаграми нав да 13 000 гузаштен, ҳазор раҳмати калон. Инстаграми нав ҳамаш активи модамо билетхар. Баъд зури зур ҳози ами Ютуб, баъд Ватсап канал 24 000 ё ки 24 000 зиёд шудем, 24 000 дар муддати ҳамин бозӣ 24 000 одам дар Ватсап каналам обуна шудаги. Бидурун, шумо обуна шавед, шарбачако. Касе ки Ватсап канал обуна мешава, колокольчика меҷақа, ҳамин бозиро рӯзша мондум, дар телефонотон ҳаматонда смс мерава. Неми симкарта дорем ку, интернетон кор мекуна, намекуна, дар телефонтон смс мерава. Касе ки агар дуромада колокольчика ҷақидагӣ боша, шербачако, дар телефонтон смс мерава, дар ҳамон Ватсапотон, мақсад, дар ҳамон телефон дако чӣ меравад. Баъд интернетон кор кунен, агар видео партом, любой уведомление шумо да меравад. Ҳазор омад. Мада ягон кас занг назад дай. Робияхон апаҷони ман, иншолло, мошина зади, хидмон, апаҷон, занг мезанем, насиб кунад. Чанд рӯз монда охири бозиро, илтимос, бигин. Зайнаб апаҷон, охири бозиро ҳаракат мекунем. Ҳаракат дар дасти шумо. Ами чанд қа шумо дастгирӣ кардан, ҳамон қадар тезтар мешавад. Мумкин 10 рӯз, мумкин як ҳафта. Қамчин кунем, ҳамин шумо чанд қа қамчин кунед, ҳамон қадар тезтар бо бозии ман мешавад. Ака, баъд дар мошина задем, ака, дар Ватсап занг мезанем? Бале, дар Ватсап занг мезанем. Вақте мошин задем, хона задем, дар Ватсап занг мезанем. Ватсаптон кор накард, бо дар читон занг мезанем, симкартатон занг мезанем, шербачако. Барои мо қамчин кунед. Дастгирӣ кунед, лайка, класс, плас, члас, лайк, поделиться бизанед. Касе ки бо бисёр комментар менависад, худтон медонед, телефон подаркаетона, бо пул подаркаетона. Мо бесаброна интизор, миннатдорам, акай Баҳодурҷон. Ҳамин видео он мерава, ҳами и видео мерава. Бале, ин видео дар Ютуб места. Барои бародари азиз, бизанед классакора. Привет, привет, Комилҷон, привет, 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 акай Садиқов. Ассалому алайкум, созен ака, бозитон кай сар мешава? Ва алайкум салом, шуро ба наздикӣ дастгирӣ кунем. Бошен, ака, миннатдорам, Осия апаҷон, зинда бошен. Пешрави, миннатдорам, ака Абдуллаҳ, Абдулҳақ акаҷон, зинда бошен. Ҳазор раҳмат одамое ки дастгирӣ кардед. Абача, лайка бизан, лайка, лайка, лайк, лайк, шербача, лайка бизанед, мардум роҳат кунад. Мардуми Инстаграм, шербача, касе ки Инстаграм даен, илтимос, бидурӯен, якта лайк, дута лайк дар Ютуб бизанед, шербачако, Ютубда бизанед. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, худо нигаҳбонтон. Ман Инстаграм қатъ мекунам, шербачако, шербачако, Инстаграм бидурӯен, Ютуб дар канали Беҳрӯзтиҷи ҳамакаса бидурӯен, мошина бо нишон додан мегирам, қамчин кунед, лайкро бизанед, дастгирӣ кунед. Мардуми Инстаграм, акай Беҳрӯз, лайка зани гипс, лайк занира гипс кардем, норм. Зинда боше, апаҷони ман. Ай лайк занем, апаҷон дастша гипс карда, ба фикрам чиликша боша. Зинда боше, худованд нигаҳбонтон. Мардуми Инстаграм, ҳаракат кунед, тезтарак билетҳоро бигирен, бидурен Ютуб, бидурен шабачако Ютуб, бидурен Ютубда суҳбат кунем, ё ки интернети Ютуби баъзе одам надошта боша. Ҳаматон, ба фикрам, дори интернет барои Ютуба. Баъд, шербачако, барои мардуми Россия ку як бор гап занед, Ютуб кор кардеста, кор накардеста? Агар кор накардеста боша, ман як программаи дигар пешниҳод мекунам, агар ки розӣ бошед, дар Россия кор мекунам. Давай, барори кор, зинда бош, миннатдорам, худо нигаҳбон, акай Аминҷон, ҳазор раҳмат. Ку бачако, бинависен, ку дар Россия Ютуб чӣ хелай, кор кардестай? Кай Бехрӯз, номаш чай шо ҷоизара? Нетта, неттаи хеле гизала, спортивный, ҷиддӣ. Хуб, ака, лайка қапин, ҳазор раҳмат. Салом, ака, салому алайкум, ака. Алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, сози, саломатӣ, хубай, бародар? Финал бозии чандум число? Ва алайкум салом, зинда бошед, Манзуршоҳ. Иншолло, ҳаракат кесам, тезтар монам, акаҷони мас. Ва алайкум салом. Кор кардеста, кор кардеста, я агар кор накардеста боша, гав занед. Як рӯз монд, нимрӯз гуфт як Самира апай ман рӯзи бозиро ҳоли намондам, апа. Ман рӯзи бозиро ягон бор мондагӣ нестам ҳоли. Ман рӯзи бозиро мондам, значит, рӯзи бозиро мондам, мегзаронам. Агар ки ӯ гуфтагӣ мара як рӯз, 2 рӯз видеома дида бошӣ, видеома хушрӯ тамошо кун, мефаҳмӣ. Ман як рӯз, як рӯз, 2 рӯз монда гуфта, барои чӣ мондам? 5 рӯз ман вақт мондагӣ будам. Барои касе ки ҳамон момента билет гирифтагӣ, намуш ҷоизаи пешинангӣ камра зад, як мошинига болото подаркай. Барои ҳамун, шербачако, лайка бизанед. Салому алайкум, ака, ягон бозие ки билеташ кам бошад, сумаш бисёртар бошад, монаш, ака? Алиҷон, ва алайкум салом, акаҷон. Не, хеле бозӣ монда наметавонам, қимат монда наметавонам, барое ки мардуме ки подписчикои ман пули калон кати намегиранд, гирифта наметавонанд, барое ки як хел як хелтон агар нагирем, ҳаматон намегирем. Барои ман медонам, активи канали худ ман медонам, барое ки ай пеш ман арзон кати омадагиам. Бародаро, ҳамаш ҳамин омӯхтан арзон кати. Ӯ касе ки бисёр мегирад, ҳамин агар бисёр гирифтани, қимат гирифтанӣ бошӣ, например, 100 000 рубл да бигӣ, фикр кун ки, шербача, ана 100-та гирифтӣ, 100 000 рубл да медонӣ чанд қам меояд, шербача? Фикр кун ки 100-та айбозӣ қимат гирифтӣ, ё ки бигӣ 20-та айбозӣ қимат гирифтӣ гуфта, фикр кун, як гала билет меояд аз 100 000 рубл. Ту фикр кун, шербача, 100 000 рубл дад 1,5 ҳазор меояд, намедонам, 1,5 ҳазорам бу подаркаш кати 1650-та мешава, ба фикрам, дар 100 000 рубл. Худтон представить ки чанд қа билет мешава. И кати я бизан, се чор мошина бизан, зиндагӣ космос мегардад. Барои касе завқи бозии қимат дора, шербачако, марамат, бисёр бигирен, бисёр бигирен, барои ки ҳар як билет шумо мегирен, як одам ҳисоб мехарад. Як билетдор як одам, 1000 билетдор 1000 одам ҳисоб мехарад. Касе ки билет бисёр мехарад, бо ҷои якум, дуюм, сеюм опелай, се мошин подаркай. Ватсап набромадост, ватсап брома, акаҷон. Ҳамин қадар одам ба ҳамин ватсап гирифтеса, плюс 990 ка сохранить кун. Билет чанд сум? 8 сомона, қимат нест, акаҷон, 8 сомона. Мардум Инстаграм, зинда бошен. Олим ҳашт занг задам, навардоштӣ, мега миниташ, мега нафаҳмидам. Гап рост. Робияхон, нафаҳмидам, кати касе, кати касе чақчақ кардеса, ба фикрам дурунда. Хуб, зинда бошен. Русия ютуб, VPN катя, баъд Рутуб ҳаста, акаҷоно, Рутуб гуфтани ҳастай, ай Россияра худшай. Рутуб, ютуб дигарай, Рутуб дигарай. Рутуб ай амун Россияра худшай, Россияда кор мекунад. Рутуб бе ягон мушкилӣ кор мекунад. Агар касе завқи ҳамун дошта боша, марамад Рутуб доред, Рутуб кор мекунад. Вале ҳамаш ҳам Россияда агар ки чӣ кунанд, баъд ҳамаш Рутуб мешавада. Класса бизан, шербачако, класса бизан, ҳазор раҳмат ҳама шумо ки дастгиритон зури бадай. Ина эфирам, шербачако, 1 соат нашуда, вале 55 минут шуда, 320-та лайк шуд. Ҳазор раҳмат ҳама шумода. Мардуми Инстаграм, худо нигаҳбони ҳамат боша. Ма Ютуб даём, ҳама каса бидорам Ютуб, комментарий бачакоро Ютуба бихонам. Ай шуморо 100% роста миннатдорум. Аминҷон, ҳазор раҳмат. Худо нигаҳбонтон, мардуми Инстаграм, зинда бошен, бидурӯен Ютуб. Ҳоли бума, шербачако, видео када мепартом, ҳамин мошина полный старти мошина дигари кати общий старта видео када мепартом, мебинем. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, мардуми Инстаграм. Ман Ютуб кати бачаҳо кати суҳбат кунам. Худо нигаҳбонтон, бидурӯен Ютуб, бидурӯен Беҳрӯз Тиҷи, шербачако, бизанед. Худо нигаҳбонтон, мардуми Инстаграм. Завершить, поделиться мекунем, шербачако. Бидрояд гуфта менависем, тамом мешава. Шербачако, классакоро бизанед, мардуми Ютуб. Хуш, ина Инстаграм да, Инстаграм қатъ кардам. Ана қад шумо суҳбат мекунам. Рубл кати билет чанд сум? 70 рубл меша. Исфара бозӣ гузаронед. Исфарада насиб кунам, ами ки ҷое ки талабгор бисёр шава, ҳамонҷо мегузаронем, ки одам бисёр ҷамъ шава. Бо бирем Исфара, 100-та, 200 одам биёяд, тамом, дигар наояд. Ҳами як ҷое ки боша, ҳами кам мушта, бачако, 1000 одам биёяд, шербачако. Дар рӯзи бозӣ 1000 одам биёяд, ай пеш тамошо куна. И Ютуб, Инстаграму Тикток беҳисоб, акаҷоно. Хуб, салом алейкум. Ва алейкум салом, акай Берӯз, ба пеш миннатдорум, зинда бошед. Ку бо икс кунӣ, тамом буд шуда. Поделиться кардӣ? О, поделиться чақадим як боро. Ку буро икс ки. Кай сар дуру бояд истодагӣ боша. Ҳаста? О. Ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмат ҳама шумо. Номрои WhatsApp, номрои Душанбе Сити дар рӯи экран закрепить кардагим. Ҳаракат кунед, қамчин кунед, шербачако. Лайка бизанед, тарафи 400 мебарем. Биё, бачако, дастгирӣ мекунем, лайк тарафи 400 бирава. Хуш. Дар YouTube работает VPN. Когда будет игра, пожалуйста, скажите, когда будет игра. Садиков, салом алейкум, брат. Обязательно в ближайшее время будет. Через VPN, да, вы посмотрите, смотрите сейчас. Ну, постараюсь, что удобно было вам. И через YouTube могу там эфир делать. Билет чанд сума? Билет 8 сомон, акаҷоно. Финал буд, иншолло ба наздикӣ мешавад, дастгирӣ кунед. Ака, ба пеш ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмати калон. Дастгириҳои шумо беҳад дар кораи мад, акаҷоно. Бозии хайрия, илтимос, касе айма чипта мегира, масада мин айма, илтимос мекунам, хайр гуфта бигирен. Касе ки хайр гуфта намегира, илтимос, нагирен. Барои чӣ? Як камбағал мезана мошин, хона, ин насиб айда мезана, шумо розӣ нестен, ку ҳамон одамра насиб намекунад. Реально, акаҷон, вақте пула мепарто, як ҷода метиҳӣ, норозигӣ метиҳӣ, ҳамон насиб намекунад. Агар ки касе бо мегумтона, фарқ надорад, якта мегирӣ, 1000-та мегирӣ, 100-та мегирӣ, агар хайр гуфта бигирӣ, ай бозии ман биги, акаҷон. Агар хайр гуфта намегирӣ, 1000-та гирам боши, акаҷон, наги ай ман. Барои чӣ? Барое ки мада одамо дар кора ки вақте ки зад, хирсанд мешавад, дар ҳаққи мардум дуо мекунад. Вақте ки назад, хайр мега, камбағал мезана, зиндагиш дига хел мешавад. Ӯ камбағал зад, дар ҳаққи ҳамаи мо шумо дуо мекунад. Бовар ки ҳамин любой мошини хонаро бизана, ҳамин бародаро дар ҳаққи маам дуо мекунад. Барои ман сабаб мешавам. Ягон бахса, бародари аз ман савобуш мада намеояд, савобуш фақат шумо да меравад. Барои шумо пули шумо меҳнат мекунед. Барое ки ман ай бозӣ ҳақ ма мегирам, ма ай кисаи худам наметиҳем, ки пули шумо ай одам бурд мекунад. Ҳама савобу шумо да мерава. Барои макаҷоно, ба дили пур бигирен, оштон шава, ҳама савобуш бо мег. Ма айми пул хайрам кунам, шарбачако, савобуш ҳама шумо да бирава. Шарбачако, оштон шава. Барои ки шумо меҳнат мекунед, маро дастгирӣ мекунед. Дар бозии худ ҷавобгари ягон раис дорӣ, ба ака Алиҷон? Дар бозӣ худамам, акаҷон, дар бозӣ худам раиси ҳамин бозиам, акаҷон. ЖДММ, литсензия, қонуну қоида, ҳамаш кати худам, акаҷон. Ягон майда, ягон каси дигар нестай. Худам ҷавоб мегӯм, беташвиш, акаҷоно. Барои мо ягон майда фикр накунен, ҳамашта бозии шербачако худам ҷавоб мегӯм. Ида ягон проблема, худо хоҳам, зинда бошем, проблема намешавад. Рост меги, ака, савоб мешавад, иншолло, оштон шавад. Илтимос мегӯм, хайр гуфта бирем. Телеграм, бале, телеграмам дорум, акаҷон. Бозӣ кай ба рӯзша намондам, дастгир кунем. Билет чанд пул? 8 сомон, акаҷоно, як билет бошад. Боварӣ, худо насиби муҳтоҷ кунад, омин. Зинда боша, ка Баҳодурҷон. Ҳамин хайр гуфта бигирен, яктата зуртон мерасад, 10тада мерасад, 100тада мерасад, бигирен, акаҷоно, хайр гуфта бигирен. Илтимос мекунам, бародарое ки ҳастанд, ай банк қарз мегиранд, бародарое ҳастанд, ай ягон ҷо қарз мегиранд, билет мегиранд, илтимос, ҳама бародаро, нагирен, қарз нагирен. Насиба гуфта намеша. Хай, рискаи яке мезани, ду-се мошин, зиндагӣ дига хел мешавад. Яке мабудо худут намезани, я ҳамсоят мезанад, акаҷоно. Агар қарзор, қарз гирифтагӣ боша ай банк, баъд азоб мекашӣ. Агар ки ҳамун чени зуруд бигим, ҳами сета, чорта, 10та, 20та, чандта зуруд мераса, чени зуруд бигӣ, насибта боша, ҳамин мошин, ҳамин бозӣ мезанӣ. Дила кушод гирифта бигӣ, ҳамин дил кушод боша, обязательно ячи ячи мезанӣ. Барои 40та мошина гап дуруст. Ман камбағал, муҳтоҷи хона, дар общежитие зиндагӣ дорам, мушкил аст. Худованд насиб мо кунад, омин. Саҷодат, зинда бошӣ. Фатҳуллоева, апаҷони, оштон шава. Касе мошин қуш билет подарка кун барои лайк. Касоби мошин қуш билет подарка кун барои лайк. Ман нафаҳмидам, акаҷон. Рост мегӯян, ака, таваккалӣ ба Худо гирифтагим, дар насиб чизе бош. Ҳазор раҳмат, Сурая апаҷони ман. Ҳамин таваккал кунед, шербачако. Фақат нигоҳ кунед, ман номша, номи билетатонро таваккал ба Худо бинависен ё ки номи Худоро, номи Аллоҳ бинависен, наменависем. Ай чи сабаб? Баъзи бародарон фикр накунед, ки ма ягон чи не. Фақат нигоҳ кунед, номи Аллоҳ менависем, дури лотатонро тов мехӯра. Хош, баъд баъди бозӣ мехонем билетора, коғазо таи пул мешаванд, ҳам хел аст. Коғазо алоб мекунем, коғазоро, ҳам хел аст, акаҷон. Туғрӣ нест, туғрӣ намегирад худаш. Масалан, бозӣ бо бигирем, номи Аллоҳа дар лотатрон партоему, бигирем, шербачако, таги по кунем, и чӣ мешава, акаҷоно? Ҳамин сабаб, илтимос, ман ягон бор случайно, агар ягон ном нарафта боша, агар случайно тез рӯй кунам, ягон ном тез рафтагӣ набоша, номи Аллоҳ ман наменависам, шербачако. Барои мо касе чизе ки мега, марҳамат, бигин. Баъзе бародаро мара мегӯянд, ки э, ту чӣ ба номи Аллоҳ менависем, наменависӣ гуфта, қатим разбор мекунанд. Мегӯм: бародар, фората бигиай, ман нафората ман наменависам, барое ки дуруст нестай, шербачако. Бозӣ хайриявӣ, ҳарчанд бозӣ хайриявиам ки боша, шербачако, дуруст нест, худтон медонем. Барои мо кӯшиш мекунем, хато нашавад, кӯшиш мекунем, қадамона хушрӯ монем, кӯшиш мекунем, шербачако, ҳаққ я бародара нахӯрем беҳичӣ. Ҳамин ман кор кардаистам, ай рӯи бозӣ ҳақ ман мегирам, шербачако. Ман налог месупорам, шербачако, ман литсензия месупорам, шербачако. Бо хай, ҳозирашта шогирд бигем кам дорум, бо оянда да коро тез шава, бо ягон шогирди дига мегирам, масалан, се, чорта, панҷта шогирд мегирам ва оилӣ додан дар кор мешавад. Ҳаминда фақат шумо розӣ бошед, любой бозингар мегирад. Худтон медонед, ман чӣ мошинои воима мемонам, чӣ мошини простой мемонам, ки дигар бозингаро, чӣ хонам, чӣ хеле ки мемонанд, ҳама бозингаро мегиранд сумшона. Не ки ман реально мегӯям, шербачако, мақсад қам қам пул астай, розӣ бошед фақат пулуда. Ман ай ҳамин меҳнате ки ман мекунам, шабу рӯз риск мекунам, шербачако, меҳнат мекунам. Барои мо ман ина мошиноро меёрам, мақсад, мехарам, ишам мехарам, и техника ятиш вайрон мешава, ятиш ячи мешава, уро расход мекунам. И риск ай, шербачако. Одами яке ман буда, ҳамин мошин, одами ай яке ҳамин мошин вайрон шава, расход дора. Агар ман буду ё ки дига дига ё кемриёро мехарам, ё опелое ки ман мехарам, шербачако, намедонӣ мошин чӣ гапай, меёри, як ягон дефект пайдо мекунӣ, ура кисаи худа расход мекунӣ. И риск. Ман любой кор, акаҷон, риск мекунам. То ҳозир риск карда омадам, бо риск мекунам, шербачако. Барои ҳамо чӣ хеле ка розӣ бошед. Ман меҳнат мекунам, шабу рӯз меҳнат мекунам, миннат намекунам ба шумо, просто меҳнат мекунам. Ҳамин, акаҷоно, илтимос, қадр кунед, розӣ бошед. Ман зиндагӣ дорум, ман падару модар дорум, ака додар дорум, шербачако. Хака, ака додарам дар пули ман муҳтоҷ нестанд, ҳамаш, гуфти гапо, вазифаҳои худшон катиян, корбори худшон катиян, худшонам нормальный одаманд, ягонташ кори бори Бигем, пули мада муҳтоҷ нестан ягонташ, на акав, на додарам, на падарам. Гуфти гапо хак серано бо як қизиқ мекунам, айлавш айлавем, бозӣ ягончи ягончи мебарам, падаркай ва ягончи гуфта розӣ бошен. Барои мо, шербачако, пули меҳнате, хакаҷон, барои иам рискай. Қамчин кунед, фақат пулотона розӣ бошен. Ҳазор раҳмат, 333 та лайк. Қамчин кунед, лайка бизанед, класакора бизанед. Ҳамин дастгирии шумо дар кор. Гаптон 100%, ҳазор раҳмат. Фақат хайр, хайр гуфта бигирем. Баъд нигоҳ кунед, шербачако, ман шуморо гап мезанам. Ин бозӣ хайриявия гуфтумтон. Вақте мошина ман бозида мондастам, ман ҳамин бозӣ, худо хоҳа, ҳами сар мекунам. Ман ӯ эфирна гуфта будам, ина ки мошина ози овардем, ман съёмкома бикунам, старти бозиро партом, ози видеоша партом, рафтан гира, ман хайркунӣ мебурам, шербачако. Одамои камбағале ки чени зурум, ам ягон лимча орд, ягон равған, ягон картошка, пиёз ҳам хеле мебарам, бо съёмкаша карда дар Ютуб мепартом. Съёмка чӣ хел, акаҷоно? Рӯи одама мепӯшонам, бо гуфтамонам тона, рӯша мепӯшонам. Вақте ман хайр кардам, рӯша мепӯшонам. Ана баъд шумо нагӯем, ки берӯз хайрта дар мардум нишон додӣ ё ки рӯша чӯа пӯшондӣ. Ман хайр кардам, ман метавонам ки нишонатем, не ки шумо бибинед, ки ҳами хайра ба ёрдами шумо кард мекунам. Шумо просто бибинед реально, ки ҳамин пул куҷо рафтестай. Ман худам тоқа намехӯрам, акаҷоно, ман ягон вақт худам тоқахӯр нестам. Ҳамин бозӣ худтон медонем, ки бо ҳаст, бо мехӯрдагӣ, масалан, ки одам бо ҳаст. Чӣ хеле хай, як дарахта об метӣ, месавза, боғбон, ҳамон бигем, боғ боғбон дора, шербачако, боғ боғбон да ойлик метӣ, бебоғбон намешавад боғ. Ҳамин ман мақсад, ки бебоғбон боғи ман намесавза. Баъд ба дастгири шумо дар кор бо барои дастгирӣ кунен, қамчин кунен, шербачако. Ҳамин мошинои гизала монуму сари вақт бозиҳома бигзаронам. Бозиҳо дар пеши мардум мегзара. Рӯзи бозӣ ҳар яктон биёен, дар бозӣ иштирок кунед, шербачако. Ай друлотатрон худтон приза бигирен. Бо чӣ бигӯм? Ана бояд чи дигар, шербачако? Рӯзи бозӣ чанд қае ки блогера битонам, шумо бинависен. Ма бо як отдельно видео мекунем, ки кадом кадом блогера ман даъват кунам, гапман бигиран. Агар хай, баъзеша мешиносум, гапием, баъзеш гапи нестем. Ай каналошон меоянд, эфир сар метиҳанд. Чи Инстаграм доранд, чи Ютуб доранд, чи Тикток доранд, меоянд, эфир сар метиҳанд. Бо шумо мебинед, ки реальный бозира чӣ гапай. Хай, ку ҳазор одам бо биё, ай пеш тамошо куна, бо мондагиш дар Ютуб, Инстаграм, Тикток тамошо куна. Ақаллан ҳамин бозим як 200, 300 ҳазор одам тамошо куна, вообще дига хел мешава бозӣ. Бозӣ кай сар мешава? Бозӣ рафтеса, рӯша намондам. Раҳмат, ин гуна мардум зафаш зиёд, ватан обод мешавад, камайзоат муҳтоҷи нест, муҳтоҷ нест мешавад, иншолло. Иншолло, акаҷон, иншолло. Акай Баҳодурҷон, ҳазор раҳмати калон. Ҳамин ма бозиҳои ма чот ки барава, шербачако, ма худам дили худма, шербачако, худо худаш медона, чӣ ният дорум, чӣ орзу дорум, чӣ ман ҳамин бозиро мондам, чӣ дил ният кати мондам, шербачако, худо худаш медона. Барои шербачако, дил ният соф боша, корут барор мегирад. Ман худам просто ҳамин дил ниятам ки соф буд, ман медонистам, бозим зур мерава, некем то и дараҷаро намедонистам, ки бози ман зур мерава. Ман медонистам, зур мерава, некем намедонистам, ки то и дараҷаро зур мерава. Ман уже ҳамин дилат пок боша, любой корут барор мегира, некем то и дараҷае ки ҳозир бози ман рафтаистай, подписчикои омодаистай, ман ира фикр накарда будам. Бовар ки, дар муддати ик кӯтоҳ вақт дар Ватсап каналам 24 000 подписчика гузашта, ки мардум просто роҳат кардаянд. Дигар блогеро, яъне айма реклама пурсидестиянд, дигар блогеро пул метиҳем, меган, реклама кун. Не ки ма активи хидма, мақсад, чӣ хела реклама кардам дигар одама барои 10 000 сомон, 5000 сомон, 20 000 сомон шида ман реклама кунам, активи ман алдараш мешава. Шумо айвай билет мехарен, баъд алдараш мешава, перепути мекунӣ бози мара қатъи бози вай. Барои мо анде ма ҳамин бози ман барам чӣ хеле фоида бинам, ки ягон каса реклама намекунам. Ягон блогерое ки, масалан, мара бисёр менависен, илтимос, акаҷоно, айшмам узр, активум зур айҳо, не ки ман катагӣ намекунам. Просто намехоҳам, ки бачаҳо ай ма билет мехаранд, алдараш шавем. Алдараш мешава бозии вай қатъи бозии ман алдараш мешава, баъд ҳама чи галагов мешава. Бози мара да ту менависанд, бози тура да мо менависанд, хеле шида мерава, нофаҳмоӣ бисёр мешава. Ин сабаб мара туғри бифаҳмем, блогерое ки, мақсад, мегӯянд, берӯз чува, мақсад, дастгирӣ намекунем, ора пул гуфтестем, не гуфтестӣ, не намегӯм, просто. Мардум алдараш кардан тоғри намегирад. Хуб, дар ҳаёти ҳамиқа умрум як одамо дастгирӣ карда будам, ҳамаям чӣ надоштум, хоҳиш надоштум дастгирӣ кунам, барое ки одам намешиданӣ буд. Через як одам хай ки чӣ хелай, ҳама одам гуфт, дигар выход надоштум. Як видеошда биромадам, видео карда гап задам дар видеои канали худаш, дар канали худам напарафтам, видеош қатъӣ гап задам. Бо ҳама одам масалан нисбати ман дигар гап гуфт, бо видеошта аку хайп шуда, хайп шава гуфта, номи маро нависе, чӣ карда. Хай, баъд ҳама одам намедонам куҷо мурд, рафт, каналош чӣ гап шуд, дигар чӣ накардем. Барои ҳамин илтимос, акаҷоно, ҳаракат, дил соф боша, мешавамаш. Инстаграм канал зури бад рафтесай, шукр, 13 000 подписчик дора, ҳамаш реальный, зинда, ягон гар одамои лишний нестай. Ютуб каналам 21 000 зиёд шуд, ҳамаш зинда одаман, ягон одами лишний нестай. Хуш, Телеграм 5000 одам зиёд шуд дар муддати неми кӯтоҳ. Дар ами подписчикош кам буд, шербачако. Ма ссылкара партум дар канал, гуфтум, бидорен Телеграм обуна, аллакай дар ними байни 3 рӯз, 3 рӯза ё 4 рӯза як бигем, 5200 одам зиёд шуд. Хуш, дар Ватсап каналам, шербачако, 24 000 одама гузашт. Лайк, видеое ки ман мепартам, ҷошта, шербачако, дами як рӯз, 2 рӯз мекаша, 1000 лайк, 800, 700, ҳам хеле лайкҳо мегирад дар Ватсап канал. Дар Инстаграмам зур, дар Ютубам зур, шербачако, просмотрам чётко рафтеса. Ҳазор раҳмат ҳама шумода. Бар ҳамин илтимос мекунам, ҳазор раҳмат, Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Бародарои азиз, Худо нигаҳбонтон, ки дастгирӣ кардесин мара. Ҳамин бозии ма зур рафтеса, 40-та мошин, дута хона. Ҳамин бозӣ бигзара, Худо хоҳад, шербачако, ҳамин бозӣ бигзара, даҳ панҷта мошин ё ки 10-та мошин шуда, тори капот да, шербачако, 5000 сомонӣ мемонам, шоҳ ҷоиза 10 000 сомонӣ. Касе ки бизана, ҳамуро мебарем дар одаме ки камбағал, ягон ҷода медонем, ҳамон одам худаш мебарем, якҷоя хайр мекунем, ки айноми ҳамин канал гуфта. Худо хоҳад, ҳам шумо дар онҷо видеода иштирок мекунед, ҳам, шербачако, одам хурсанд мешавад, ҳам мардум мебинад, ки айноми шумо, айноми мардум хайр шидистай. Бо плюс ки ман ҳар куҷое ки битонам, ягон камбағал боша, марҳамат, дар Ватсап бинависем. Бародари азиз, ман кадом камбағале ки, шербачако, ҳозирашта нони хӯрдан надора, вообще касалия, нони хӯрдан надоранд, одаме ки созай, сиҳатай, кор кардан метавонад, барои вай не, акаҷон, вай да ман ёрдам кардан наметавонам, барои созай худаш ягон ҷо меова, ақаллан нони хӯрдаша ними нимколаам боша, кор кардан метавонад. Одамои касалиян, вообще шароитшон безебай, кор кардан наметавонанд, ҳама одамода метавонам, ки ягон ҳозирашта, ягон орд, равған, ягон чи, кам кам ягон чи дастгирӣ кунам ҳозирашта, барое ки ман богатый нест, худтон медонед. Ман ай аввал, бовар ка, акаҷоно, ай аввали бозие ки ман худам тоқа мебудам, то вақта метонистам, то вақта зуру мерасид, барое ки, шӯрбачако, ай аввал худам ки мешидам, то вақта метонистам. Ана ҳоз яка нав якм бозие ки худам тоқа гузарондесам, шӯрбачако, раис худам, ҳамаш худам, якм бози ман, шӯрбачако, документ худам кардам, хайка азоб хеле кашидам, ҳолиам қарздорум, шӯрбачако, ҳолиам қарздорум, Худо дурӯғгӯ накуна, таи 200 000 сомон қарздорум. Плюс хай бо акам дастгирӣ кардагӣ, хай ба ҳисоб чорта банк қарздорум, шербачако. Неким бо мегум, ман ҳозир хайр кунам, хай, хайри ма қабул намешавад, неким барои ки ман худам қарздорум, фақат дуо мекунам, ки ҳамин хайре кардагӣ ма, шербачако, гӯё ки шумо хайр кардастен, Худованд ҳамун хайра қабул куна, айноми шумо, ай ҳамун хайре ки ман ҳозир ман мекунам, чанқа ки орд, ягон чи мебарам ягон ҷо, барои ки ман то қарзои худ ман натем. Одам қарздор худаш боша, меган, хайр куна, хайраш қабул намешавад, меган. Аку барои мо чорта банк дорум, банкҳоро Худо хоҳад бисупорум. Ака, намедонам, 2 сола гирифтагиум, то 2 сола иншоалло расчёт мекунем ша, ана насиб кунад, дастгири шумо катӣ. Баъд бо наличкое ки қарздорум, ваёшам метем. Хайр, Худо хоҳад, иншоалло, баъд хайрое кардем, хайр, Худо баъд худаш. Ана ҳозир хайро ки мекунем, акаҷоно, дуо мекунем ҳама каса дар ҳаққи шумо, дар ҳаққи мардуми ғариб, ки коротон хуб шавад. Ба пеш бехӯроз миннатдорум, манам қарздорум. Зинда бошӣ, ливе. Чандта билет общ, акаҷон, чени призо мешавад. Худо кунад, ки ҳамаи мо шумо ай қарзо буроем, ай мушкило буроему, якдигарро дастгирӣ кунем. Ҳамин ягона амин гапи, амин бигем, орзуи блогеро чиай, орзуи сароянда, орзуи ҳамаи одамои дилниятшон покай, орзуи ҳамаи ҳамё чиай, акаҷоно? Кори мардуми ғариб, кори мардум, кори ҳама одамо соз шавад, ки ай кисашон пулшон зиёдтӣ кунаву ай бозиҳои мо билет бигира, бозии мо тез шавад. Ҳамиқа орзу дорем мо, орзуе ки не ки мақсад як ҷуда. Як кас пешпоӣ бихӯра бепул мона, не. Мо фақат орзу мекунем, ки ҳамин мардум, ҳамин одаме, ки бисёр завқ надора бозида ку, шербача, ҳамин пулаш зиёд шава, худашам ки билет нагира, як одамо мега: «Ма 100 сомон, ма 1000 сомон биги, амира», мега, «бира, билет мехарӣ», мега, «бира, ягон кор мекунӣ, зиндагита пеш барӣ». Ё ба вайда пул метия, вай ми ягон билет мехара, ҳам хеле, ҳам хеле хуб мешава. Барои ҳам, шербачако, қамчин кунен, дастгирӣ кунен. Ака, хуб, ака, кай бозӣ сар мешавад? Бозӣ рафтеса, иншоалло, рӯз чамону хабар метиҳем. Ака, рӯз билет қариб тамом шидеса. Бале, билет ҳоли ҳаст, акаҷон, билет ҳоли ҳаст. Би кондиционерро пас кунам, ки, акаҷон, сарам дар кардаи хунукира. Як дамонам ай хунукира шабачко чӣ дорум, чӣ мегӯям, менингит мегӯям, чӣ мегӯям, хеле дорум пешонида вай шамол мезана, дарда медора. Акай Беҳрӯз, бале, бале, бале. Салом, шумо ҳама бахайр. Ва алайкум салом, Ҳасанҷон, зинда бошӣ. Барори кор, миннатдорум. Акай Алиакбар, зинда бошӣ. Шавқатҷон, зинда бошӣ. Барори кор, ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмат ҳамаи бародаро, ки дастгир кардисан. Лайкҳоро бизанед. Ҳамин дуромадем, дуромадан баробар шербешко якта лайк, дута лайка бизанед. Я лайк задани шумо ягон ҷо ягон кас кам намешавад. Мошина, ба фикрам, дидем ҳамаи шумо, шарт нест дига берун буром, берун нишон тем. Ҳоло старт даба мебуроем, мебинем. Касе ки надида, шербачако, дуруни мошини кабутак даём. Ма агар ки дида бошен, дар главный вақте старта сар додум, шербачако, ин мошин, худо медонед, ки мошино, ҳамин мошино дар Хитоянда. Суратша мондум, гуфтум: «Бародаро, як мошини дига маста, ҳоз ман шуморо меорум, шоҳ дигари электромобил нишон додагӣ набудам то нагумтон, худо медонед, шербачако». Ана дар главный ки суратша мондагӣ будам дар главный, баро ки ман худам да ҳамин мошин чӣ қа маъқул буд, чӣ қадр ҳамин мошина ошиқ шида будам, шербачако. Где-то як сол, як сол пеш да, шербачако, як сол, як сол пеш барои ҳамин мошин Узбекистон рафтагӣ будем, шербачако. 45 000 доллар буд, 45 000 доллар буд, пансаду чанд ҳазор сомон мешид, чун ҳамҷо ҳам хелида Тоҷикистон бо қиматтар гуфтеста будам, шашсад чанд ҳазор сомон. Барои мо вақт наовардаем. Аки худо хоҳад, иншоалло, дастгири шумо карди, ина овардаем мошинчара. Просто мебинӣ, роҳатай. Касе ки ҳаминҷа дидагия, бовар ки, шербачако, просто ай дургӣ ҳамаи мошинчара дистиян, дам гирифтистиян. Ҳоли бо мегардад рӯ шаҳрда, ҳама бо мебина. Хай, касе ки мебинед, просто роҳат мекунем. Худованд барори кортон атиҳад, омин. Ба пеш, Бехрӯз, миннатдорум. Ба пеш, ҳазор раҳмат, акаҷона. Ака Акбар, ака, худованд аз тамоми мушкилиҳо барои дуо мекунем, омин, омин. Зинда бошед. Бовар ки, акаҷони ман, корҳои ман соз шава, худо хоҳа. Ман бо гуфтам тона, дил ниятҳои хуб дорум. Ман, чӣ мегӯянд, айбозӣ ҳаракат мекунам, сум кам бигирам, ҳаракат мекунам. Ман аввал пеши ҳама налога исуша расчётша бигирам, шербачако, баъд хидмда камам мона басай, кам мона басай, барои ки зиндагӣ рафтан гира, ягон оста оста, оста оста, оста оста мешава, ҳамаш, ҳамаш мешава. Ҳамин бозии ма ақаллан оянда да ҳози хай хай дертар мешава, барои ки худо медонед, ки нав мардумо, одамо фаҳмидисиян, ки отдел нашидагиам худам то қай нав фаҳмидисиян одамо. Баъзе одамотон, ба фикрам, то ҳозира намедонед, ки ман отдел наём, барои ки ман дигар группада будам, раис доштум. Ҳози ман отдел наём, худам то қа сар додастам мошиномашек бозиёма. Иншоалло, ҳамин бародаро ҳамаш хабардор шаванд, ҳамаш айман билет мехаранд, ҳамаш айман билет мехаранд. Оянда да худо кунад, ки дар муддати 20 рӯз, 15 рӯз як бозӣ 20 мошина ё ки 40 мошина бигзара, бовар ка, бародари аз ман, вообще гизалаи бад мешава. Ояндада ҳай и бозӣ миқари долгатар мешава. Касе дастгирӣ мекунад, ҳамин хайр гуфта бигирен, лайка бизанед. Неки бача, лайки шумо дар кора омада, 344 та лайк шид, лайки шумо дар кора, якаҷон, ҳазор раҳмат. Хай, мошинча, мошинча гизала форатон ашер, бача, як бор мошина гирча нишон додем, на форатона чақчақ мекунем. Саволотона бихонам. Илоҳим, гуфтагиётона шавад, омин. Зинда бош, зинда бошед, акаҷон, ҳазор раҳмат, миннатдорум. Мустафоҷон, ҳазор раҳмат. Ака Алакбарҷон, зинда бош. Ассалому алайкум, Беҳрӯз. Одилҷон, ва алайкум салом, ба пеш, ака, миннатдорум. Абдуллоҷон, номери ватсапа бугӯ. 885 80 80 80, акаҷон. Ай мара чӣ ба намехонӣ? Сафарҷон, бахшиш, акаҷон. Ба пеш, Беҳрӯз, миннатдорум. Акаҷон, ҳазор раҳмат, омин. Бачам, зинда бошӣ, миннатдорум. Шаҳромҷон, зинда бошин. Ба пеш, Беҳрӯз, миннатдорум. Ба пеш, ҳазор раҳмат. Алиҷон, ҳазор раҳмат калон. Нишон теку мошина. Ба пеш, Беҳрӯз, гап нест, ҳозир мебурем. Шербачако, лайкора бизан, шербача, лайка бизан. Ман берун мебурам ба гуфти ҳами ака, именно сухани ҳами я акара дар замин намемонам. Шербачако, ма мошина як бор нишон темтона, бародари ҷон, берун ша. Хуш, биё, айдарунуш сар мекунем. Ина шердесен. Ай дурун сар мекунӣ. Ӯ мошини дигаритонай. Ӯ мошини дигаритонай. Ин ҳами хел мекунӣ. Ӯ мешава. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин мошина дестен? Ина. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Калиша бигирам одами ай бо ахси кор меган ку. Отала дандон меган ами чипша бигирам. Яке гуфта намешава. Чипша бигирам. Ина. Дар ҷебака медозум. Ина шербачако. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Чӣ хелай? Ина. Шербачако. Чӣ хелай мошинча? Взялай бадай, не? Ина, кондиционер фурра кор кайса, оби кондиционер чӣ хел рафтеса. Кондиционер гизала кор мекуна. Ина. Ин мошина мезани зиндагӣ дига хел мешава, фигурачаш дига хеле бада ина. Ина. Гизалай бадай. Дидем мошинчара? Ина мошинчатонам гизалай бадай, ина иш. Ҳол иштам ми дастгирӣ кине шумо 4 9 мезанем иштам. Ина, десте нашер бачако. Иштам 4 9 мезанем вақти растам, чӣ мега, растамош кадан ку ирам. Кабуд задиан. Баъди задан овардан дига уже дер шидак ма гуфтам хай майли. Ина, ин мошинча девонаи бадай, простой нест ай шер бачако. Ина. И простой нест. Хайра диган хутум хати хирсчаи шербачаки мошин. И чордара у дара. Ина. И вообще фигураш вообще гизалай бадай десена. Ишам девонаи бадай, хеле простой нест шербачако. Просто ира дедесен ба фикрам свет шад, фикр кардестен ки ё ки вай простой метова. Ина. Ина. Салон полный пачка. Ина. Ина дестен. Ина ҷа датчики глаз дора чун. Хуш хай нашер бачако 16% дора 89 километр мега мегарда ина. Шербачако. Хуш. Вообще гиза спортивный хай шербачако. Ина. Сенсорни боло ҳама панорама. Вообще калонгаш девонаи бада шербачако. На панава инами салоно полный на хеле простой нестан шербачако. Кожный. Инаш хай хитон бинен охи. Бардора ҷон. Камераш хай фули фула охи ира дига чӣ бугум? Ҳоли бо бисёр ҷоша бифаҳмум бо гафтон мезанам. Бачако ина яд назад кунам ку камераша бинен ина. Полный 3D дора, сису дора, ҳозир ман шурӯъ намефаҳмам, ҳоли мефаҳмонам ина 360 градус мегӯян камера дора, дисен? 360 градус камера. Любой хел нишон метия. Ина ай боло нишон додистай шербачако. Хуш ақибша нишон додистай. Ина пешам нишон метия, дидесен? Ина пешам нишон додистай шербачако. Полный пешам нишон метия. Ина намедонам 3D-рам хеле гирон мекардӣ. Ҳо ина 3D-ша нехе гирон мекардӣ. Намира меҷақӣ. Ина шер 3D дора. 2D дора. Хай бо худтон мефаҳмед охи ина. Ина шербачако. И 3D-ш бо ина ай болои мошин будай. Ина 2D-ш. Хай ина бо амира меҷақӣ. Ина шербачако амира ҳама бишнай. Тамом амира меҷақӣ. Тамом чӣ мешава? Тамом шербачако ина. Дестин? Комфорт. Анҷа дора ина. Бигем чӣ дора? Спорт. Дестин? Спорт ай. Ина. Аинҷа алиш мешава. Спорт дора, комфорт дора. Комфорт чётко рафта меги спорт да онай бадай, гизалай. Ина. Мошинча навай. Дестин хел поли нави нава ки хай худо кунад ки ягон ҷо шербачако хато набоша, барои ки чӣ хелай мошина ма рафта ай Хитой худам наовардам. Лекин навай ки мада маъқула гизалай бадай мошинча. Ина шербачако, худо кунад ки ягон мошин одамизода ягон дефект надошта боша. Худо кунад, ки удачно ғалдагӣ боша, мошин зур меша. Ояндада насиб кардагӣ боша, дастгири шумо боша, хидм баъд мерам Хитой, ай Хитой меорам баъдам хеле мошинчои хушрӯ хушрӯ. Як мошин дига аст, ай шербачако монданӣ будам, рафтам, қатишон договор кардам. Фикр кардем қатъи акам, акам мара кам кам спонсорӣ мекунам бисёр вақта. Хаёзи дина хесан рафтан, Москва рафтан, ки қиматтар фикр кардем, гуфтем, биё, чандта мошин монем, дута чем як дона, дута хонаву дута мошин монем. Ихе фикр карда мондем баъд, акаҷоно. Хуш, ҳамин сабаб, хай, оянда да ку бигем, корошон, корои бародарамон соз шава Москвада, иншолло, дарахш дуо мекунем. Моам, иншолло, спонсорӣ кунам, мерем хидмон айрас, ай Хитой мошинои хушрӯ хушрӯ хидм рафта мегирам. Ҳамунҷа мебинем чӣ хеле ма каму беш мошина мешиносам, исусу ай ҳамунҷа выбор карда, иншолло, ки бо шуморо эфир карда нишонтон метиҳем, насиб кунад. Чандта билет, ака? Билет ҳаст, акаҷон. Як тарин нафташ, як тарин, ака Берҷон, нафаҳмидам. Я тарин нофташ накардӣ ё наҷақади гуфтести, нафаҳмидам. Хайр, иншолло, ки бо дрифт брифша мекунем, зарядша пур кунем, 16% дорад. Драйв биҷиқи, бо чӣ хеле бигардем, бигардем, зарядш камтар намона. Бароки заки долго эфир кунем. Салом алейкум, ака, билети ман рӯйхат нест, як ҳафта пеш гирифтагӣ, дар рӯйхат нест. Мансурҷон, ҳоли ай шумо набуромада, илтимос, нагуфтум ку, акаҷон, намефаҳмидагӣ бисёрай. Нигоҳ ки тик тик мекунад, одамо мегзарад, тик тик мекунад. Ҳоли рӯйхати одамое ки нав гирифтаистанд, рӯйхатшон набуромада. Ҳоли нав чор қисм буромада, акаҷоно, чор қисм буромада, ҳамаш мебурояд беташвиш, акаҷоно, сабр кунед. Чипта ҳаста, гирифтан гир, акаҷоно. Як борга дар бораи одамое ки чипта гирифтаистанд, рӯйхата нест меган. Шербачако, навбат ба навбат мебурояд, мара гӯш кунед як бор. Рақамҳои худтонан аҳамиятиен, баъд ҳамун ҷара аҳамиятиен. Агар ҳамун баробар рақамҳои шумо ҳоли буромадагӣ набошад, значит, ай шумо буромадагӣ нест, ҳоли мебурояд ҳамаш. Ҳамин сабаб, акаҷоно, сабр кунед, қатор кати мебурояд. Ҳам охирон охиронша диден, ай ҳамун рақам, ай рақами шумода боло буромадагӣ бошад, значит, ай шумо дар рӯйхат буромадагӣ. Агар дидем, ки рӯйхат номи, масалан, билетҳои шумо ай шумо дар боло буромадагӣ нест ай ҳоли, значит, ай шумо ҳоли набуромада, сабр кунед, мебурояд. Барои мо ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. Одамое ҳастанд, майда гирифтагиан, якумда гирифтагиан, рӯйхаташ буромадагиай, бо и қабилияти дигаша ҳозир гирифтагиан, ҳоли набуромада, ҳоли, акаҷон, мебурояд ваёшам, сабр кунед. Мошина, ака, таринофта накарди, ака, мошини на мегум. А тарин тонировка, акаҷон, тонировка документ кардему, ана чиша накардем оли. Оли плёнкаш задагӣ нест, плёнка худаш намедонам сиёҳ чӣ хел ҳаста, оли плёнкаш задагӣ нестам полный. Оли ҷа плёнка, полный плёнка мезанам мошина, мегум ку, шербачко, унамо як видеое ки ман сар додум, и қак ҳамин мошина мондагӣ будум дар ҳамон видео, агар аҳамият дода бошен, камакак ман мондум, ки уже мардум мефаҳмида, худаш мефаҳма, ки ҳамин мошин уже дар бозӣ мешавад, не ки ман намудша нишон додагӣ набудам то ҳозира, лекин сурати колесош ҳамқаш дар главный буд, намуд дар главный ман полный нишон додагӣ нестам, акаҷон, худо медонед, дар главный полный намондам, барое ки ҳаминам хостум, ки видео кунам, баъд шумо бибинед. Бо ҳозир қизиқим кард, гуфтум, биё, як бор эфир кунам, бачаҳода нишон диҳем мошина, гуфта. Хай, чӣ хеле ки ҳозир ман видеош мебурояд, шумо дар эфир ҳоли вай хеле мумкин дида натонед, барое ки видеода дига хел мебурояд. Видео дар рӯзонаи, масалан, рӯшанаи хушрӯ метавад, иҷа мумкин интернетам агар чёткий бошад, чёт тоза метавад, вале ман ҷои интернетдори чёткий мерам, баъд бо мебинед хушрӯ. Класса бизанед, 40-та мошин, дута хона, дута шоҳҷоиза хона, дута шоҳҷоиза мошин. Шербачака, чорта шоҳҷоиза дорум, якта надорум, чорта шоҳҷоиза дорум. Хайр, насиби касе чизе ки боша, ҳамаш пули шумо катия, акаҷоно, пули шумо катия. Агар 120 мада билет гирифтам, наомадай билетама, акай Беруҷон, мерава, мерава, ҳамин рӯз гирифта бошӣ, обязательно мерава, акаҷона. Касе ки дар дигар ватсапом рӯй карда бошад чектона, обязательно дар ватсапи 885 380 рӯй кунед, обязательно чиптатон меояд, акаҷон. Салом, ва алайкум салом, бехурӯз муваффақият хоҳонам. Али Акбарҷон, зинда бошӣ, азор раҳмат. Солеҳҷон, азор раҳмати каломи надорам. Мансурҷон, зинда бошӣ, брат, ба пеш, зинда бошӣ, акай Мансурҷон, азор раҳмат. Музаффарҷон, зинда бошӣ. Салом, имшаб бозӣ мешавад? Ва алайкум салом. Ҳоли не, акаҷони ман дастгирӣ кард, лайкҳоро бизанед, дар чӣ хел карта партоем. Душанбе Сити 885 380 фан надорад, Спитаминда мепартоен, Душанбе Сити мепартоен, Сбербанк мепартоен, Васл мепартоен, Амонатбанк мепартоен. Хуш, бо чӣ карта дорем? Як галаи дига дорем, алиф ҳастай. Ҳозир гирифтам, ака, билет. Гап нест, Беҳрӯҷон, иншолло мерава, ҳамин шаб чиптотон мерава. Ответи, ака, чиликомона дар гирифт. Миннатдорам, гс акаҷон, ҳазор раҳмати калон. Бардора ҷон, ёкунед, ҳозир шогирд бисёр надорам. Муҳаммадҷон ҳастай, масалан, худам ҳастам. Хайко, акамо дастгирӣ мекунам, кам кам омада. Ҳозир Ватсап дасти акам да ҷавоб додистиям. Ана шогирди Муҳаммадҷон хай дастгир кардистиай. Хуш, ҳозир, ака, эфира қат мекунем, мерем, баъд Муҳаммадҷон мешинам, билетотон рӯй мекунам. Баъзе вақт Муҳаммадҷон набоша, хоб боша ё ки чӣ хеле, ман рӯй мекунам билетои шуморо ё ки Ватсапа ма ҷавоб метиҳем, ба навбат ҷавоб метиҳем, акаҷон. Ҳозирашта бозим зур рафтеса, бозим зур рафтеса, некем, шербачако. Ҳолиам ӯ вақте ки чира надорам, шароити чира надорам, ки ман шогирдома бисёр кунам, барое ки ман чанд қай шогирд бисёр кардам, айма ҷиддӣ меме, акаҷоно, чанд қай, масалан, одам бисёр гирифтам, ҳамоқа ма налогам бисёр бисёртар месупорам, шербачако, ҳамо қадар ма бо ойлик бисёртар метиҳем. Яъне, ака, барои ҳамон ҳаракат мекунам, ки андек камтар хоб кунам, камтар хоб кунаму бисёртар кор кунаму ҳозирашта хидм кунам, акаҷоно, то як чӣ хеле, ака, ягон бозӣ гузаштана. Ҳамин сабаб, акаҷон, ҳаракат мекунам. Ман шабу рӯз Ватсап ҷавоб метиҳем, худто медонем. Инстаграма бисёра хидм ҷавоб метиҳем, баъз успеть накардам, агар хай дертар ҷавоб метиҳем. Инстаграма полный хидм ҷавоб метиҳем, ягон касе ҷавоб наметиҳад, ҳамаша хидм ҷавоб метиҳем. Чанд қай шуморо Инстаграмда ҷавоб додагим, смстона ҳамаша хидм ҷавоб додагиам. Комментария баъзеотон менависен, чиво комментариёро ҷавоб наметиҳен? Комментарияи мо 12 000, 14 000, 15 000, хай ҳар хел гирифтагиай, ҳамаша ман успеть намекунам, акаҷоно, ҷавоб доданда. Фақат касе дар личка менависа, ҳамашта ҷавоб метиҳем, акаҷоно. Хай, як рӯз шуд, намедонам, 2 рӯз шуд, успеть накардам оли Инстаграма ҷавоб додан, акаҷоно, ҷавоб метиҳем. Хай, Ватсап кам-кам ҷавоб метиҳем. Ватсапам билетон ҳамин рӯз полный аз обед то бегаҳ буд, чун ман худам билетотои ҳаматон рӯй кардагим. Ай касеро рӯй карда бошам, инҷо чӣ гапа? Инҷо бозӣ рафтеста. Билет чанд сума? 8 сомона. Ман билетҳоро барои набираҳои гирифтам. Алиакбарҷон, ман Алиакбарҷон, ман зудрӯз дорад, яке ягон чиз мебурам. Зинда бошӣ, Алиакбарҷон, ҳазор раҳмати калон. Алиакбарҷон, худо кунад, ки шумо ҷоиза бизанед, насибтон чизе ки боша. Ҳамин илтимос мекунам, хайр гуфта бигирен, классакоро бизанед. Ин мошинча вообще гизалай бадай, 40 та мошинай бозӣ мода. Худтон медонем, бародари ҷон, 40 та мошинай, мошини простой ҳастай, мошини воимам ҳастай, 40 та мошина, акаҷоно. Илтимос, лайк сами главное. Ё кунед, ҳамин рӯи экран ду бор бизанед, лайк мешава. Ина ду бор бизанед, лайк мешава. Баъд инҷа бо дилак дора, бо инҷара меҷақи, дилак мебуроя, шербачка, бо кор боруш ҳастай, бо дилакора буҷақин. Ҳазор раҳмат, миннатдорам. Лайка биё мезанем. Чаро тарафа, бача, 359 та лайк бизан, лайка, шербача, лайка дариқ надон. Биё 400 кунем шава ами эфирда. Дар 1000 рубл чанд билет мешавад? Дар 1000 рубл, акаҷоно, ба фикрам, 15 та билет мешавад, як дона дига подарка мерава, та 16 та мерава, агар не то ҳисоб карда бошам. Худтон ҳисоб кунем. Бо зинда бош, ака, миннатдорам. Мешавад бозӣ, бозӣ рӯз шамоно хабардор мекунам, акаҷон. Салом, ака, мана як зана бояд аз киҷо бигирам билета? Мана чӣ хел кунам? Як тавсия мепартоем, пула тамом, чӣ хел кунем? Исоев, ва алайкум салом, модари азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Нигоҳ кунед, дар картаи мо пул мепартоем, чекша сохранить карда, дар Ватсапмон рой мекунем. Ҳамин номерро сохранить мекунем, Ватсап мебарад, Ватсап пушта ройтон мекунем, номтона менависем, сабр мекунем, чиптатон меравад, ба навбат меравад. Ака, ба худо, 1 миллион бор савол додам, ҷавоб нагирифтам. Моҳшариф апаҷони, ҳамҷа нависагӣ мешди, хондум, апаҷони, ман хай успеть накардам, бахшиш. Брат, билет чанд сум? Акай Билолҷон, 8 сомона. Муваффақият хоҳонам, Беҳрӯҷон. Миннатдорам, акай Алиакбарҷон. Салом, ва алайкум салом, Наимҷон, зинда бош, акай Наимҷон, ҳазор раҳмати калон, миннатдорум. Одамое ки дастгирӣ кардастиян, ҳазор раҳмат. Одамои классакоро заистиян, ҳазор раҳмат. И ҳозир якум бори эфир кардаги ман дар муддати чанд вақт берун якум бор буромадам. Хай, коли бачако дидистен, аввал эфирда бачаҳо омадан пешам, аввали аввалш не истар омад, ман аввал дар пеши дига ҷо эфир карда будам, ба пеш, ака, миннатдорум. То кая вақт дорем, акаҷон? Насиб кана, хай, дастгирӣ кардан гирем. Мумкин 10 рӯз вақт дорем, мумкин 15 рӯз вақт дорем, мумкин як ҳафта вақт дорем. Бигирен, барои 40 та мошина кам нест. Камерош гирона, акаҷоно. Хуб, офарин, Беҳрӯҷон, миннатдорум, миннатдорум, ҳазор раҳмат, дастгирӣ мекунем, ҳазор раҳмат. Ака, худам қирғаним. Салом, ва алайкум салом, Икромҷон, мардуми Қирған зинда бош, акаҷон. Ман шуморо бовар кардам, гирифтам. Гап нест, Музаффарҷон, ҳазор раҳмат, акаҷон. Ман 1000 донаҳак бигирем. Қурбонҷон, биги, чанд донае ки зуруд мерасад, биги, акаҷон. Ай 10 дона дона подарка мераватон. Анами бозира меган бомба, бомбара бомба шай. Зинда боши, Рахш, Рахшхон Наби куҷо рафт? Ҳабибов, акаҷон, зинда боши, ҳазор раҳмат калон. Офарин, биёҷон, миннатдор. Ба пеш, акаҷон, ҳазор раҳмат. Картаи Сбербанк дар номи дар кадом номер? Дар WhatsApp салом бинависен, Сбербанк мераватона. Ба номи Гулчеҳра мебарояд Сбербанкмон. Берҷон, офарин, зинда бошӣ. Аноми бозӣ меган, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат калон, ҳазор раҳмат. Ҳама, ҳазор раҳмат ҳамаи шуморо, ки дастгирӣ мекунед мара. Қамчин кунед, лайка бизанед, шербачако. Хуш, 32 та дига лайк бизанед, лайк 400 мешавад, шербачако. 32 донаи дига чи бизанед, лайка 400 кунед, мардум роҳат кунад. Акай бел, ба пеш, ҳазор раҳмат калон. 40 та мошин, дута хона, нархи билет 8 сомон, қимат нестай. Бо 10 та биги, агар 11 та мерава, 7 сомонӣ меғалта, та 7 сомону 10 дирам меғалтам, хеле меғалта, акаҷоно. Қамчин кунед, бигирен. Общий билет мувофиқи призо меша, Комилҷон, акаҷон. Ҳамин суми мошину, суми призо биромад, гап мезанам то ки чанд қадр чипта шуду чанд қадр сум шуд. Қамчин кинам, я лайка дареғ надонем, нохи шумо, шербачако, лайк, я лайк кира кушта ёх, шербачако. Ака, бихонен савол болодай мо Шариф апаҷони мо. Охи як бор гап нависагида копия карда мон, апаҷони ма. Успеть накарда бошем, апаҷон, бахшиш. Апаи Мошарифина, апаи Мошарифина. Ака, ман нафаҳмидам, рӯйхати чиро мерорен? Ғолибора мара фаҳмонен, чӣ рӯйхат бирояд, баъд билето чӣ хел дар барабан бозӣ мекунад, пурра фаҳмонед. Апаҷони ма, зинда бошӣ. То бозӣ нагзара, рӯйхати ғолибо чӣ хел мебирояд, апаҷони ма? Рӯйхати ғолиборо ҳеҷ ке намедонад, ки кӣ мезанад, кӣ намезанад. Ана бозӣ мегзарад, баъд рӯйхати ғолибо мебирояд. Ҳозир рӯйхати билетҳо мебирояд. Ман рӯйхат мепартом. Барои чи рӯйхат мепартом? Вақте пешаи финал ҳозир, ака, барои чи парфиса, мардум ки амин бидонанд, ки амин билеташон ҳамҷа ҳастай. Пешаи финал ман як бор видео мекунам, мегӯм: бародаро, бибинен, ҳамаи чиптотон рӯйхата ҳастай. Пешаи финал ҳозир, шербачако, нанависен, ки ай ман нест, ай ман хелу хел не, барои ки шумо нафаҳмида менависен, барои шумо буромадагӣ нестай. Ҳол давом дорад, давомаш мебирояд. Пешаи финал ҳамаш мебурояд. Мегӯм: бародаро, рӯйхатон ҳамаш буромад? Ҳама мега: ҳо, ҳо, буромад. Ама туғури ҳама чот ки буромада боша, акаҷон, тамом, бозиро шуб карда мегзаронем. Насиби касе чизе ки боша, омада ай пеш тамошо мекунем бозиро. Говорит привет, привет, зинда бошӣ, Ҳомидов. Ака, 30 та ба чандта қуш карда метиҳед? Тоирҷон, 30 донада се дона қуш мешава. Дар 30 дона се дона қуш мешава. Ҳазор раҳмати калом, ҳазор раҳмат. Зиндагӣ дига хел мешава. Мошинчара зади, вообще гизалай бад мешава, ошно шава, ош оштон шава. Зинда бошен. Кай бозӣ мешавад? Бозии рӯзша намондам, ҳамаш шумо таъриф карсоден, ҳамаяш шумо таъриф карсоден. Зинда боши, Алиакбарҷон. Ҳами дил пок боша, акаҷон, дил пок боша, Худованд худаш ҳамун дар дили мардум ҷо мекунад, ки масалан ҳамин одам чӣ хел, чӣ хел нестай. Вақте ки ҳамин одам дилаш пок набоша, дилаш сиёҳ боша, дар назари ҳама, акаҷон, бад метавӣ. Бовар ка, акаҷон, ман ҳамира медонам, ҳамира чӣ хеле ки мефаҳмам, акаҷон, ки ҳами хел ҳамин мардумам ҳама мегӯяд, ки ҳамин вақте ки дилат пок бошад, дилат соф бошад, худат уверенный, дилат дил ният дорӣ, акаҷон, дил нияти хуб дорӣ, ҳами айхона мебуроӣ, дил нияти хуб кати мебуроӣ, мегӯӣ: ози ман корум барор бигира, ҳамин пул фоида бинам, ҳамин пула мебарам, як ҷода қаша хайр мекунам, ё ки як ҷо рафтестам, ягон мӯйсафед, ягон кампира бибинам, бор мекунам мошинда, бепул то ҷоша мебарам. Хел ният кати мебуроӣ, худат хирсанди. Ҳарчанд ки ман мебурам, ягон мегӯм, ягон мӯйсафед, ягон чи бошам, рада мебарам, мегӯм холи, масалан, например, Душанбе мерама, хирсанд мерам. Агар ягон мӯйсафедам раҳда набоша, холи мерам, холи меомам, хирсанд мешавам, баро ки ман дил нияти ҳамун дил ният кати буромадам, ман рафтам, кори худам катиам ки рафта бошам, дил нияти пок кати рафтам. Одам худаш вақте хирсанд мешава, кори хуб кати, чеҳраш рӯшон мешава, мардум мефаҳмад, ки чӣ гапа. Барои акаҷоно, ҳама вақт дил ният пок бошад, акаҷоно. Вақте билета гирифтин, хайр гуфта бигирем. Вақте мошина зади, акаҷон, ман занг задам, ҳамин мардум бина, чеҳрат хандонай, хирсанди ку, бовар ки, бардор, ҳама ҳамин комментарда ош шава, ош шава. Ҳамин мебине, ки дига, бовар ки, ҳамин одамое ки билет харидагиам, бурдагӣ нестанд, дар ҳаққ дуо мекунанд, ки ҳамин одамро насиб кунад. Вақте мебардори телефона, рожа туруш, бовар ки, Опела задагӣ, чӯ ма Кемри назадум, меге ку. Баъд мардум мега: э, мега, хай, баъд ҳам хел меган, дига мардумам баъд дуои бад мекунанд. Хай, гапҳои баром, акаҷоно, дили нияти пок ҳама вақт чеки заден, шукр кунем. Билетгиримона кай бозӣ Кай бозӣ шуда бошад, ака Абдутолиб? Акаҷон, ҳоли рӯзи бозиро намондам, акаҷон, финал ҳоли нагузаштае. Финал мон, хабар мекунам тона. Умед, умедамон аз шумо калон аст, саломат бошед. Миннатдорам, Али Акбарҷон, зинда бошед. Худо кунад, ки шумо ҷоиза бизанед, акаҷон. Бозии ма честный ай. Ма, шербачако, дар коша любой хел қасамам мехӯрам, акаҷон, барое ки қасаме ки дар кориай, қасаме ки мумкин ай хӯрдан, мехӯрам барои бозим честный гиш, бозим чёткий мегзара, ҳаракат мекунам, призошам сари вақт бисупорам. Любой қасам мехӯрам, қасамо ки мумкин ай, шербачако. Ба пеш, Беҳрӯз, миннатдорум. Шералиҷон, азор омад. Ака, як ҷиянам тӯй дорад, як мошин дар кор, як хизмат кун, ака. Хизмата туғрӣ мекунам, ака. Ай пеш як бор бинум, ака, худата орд равған, акаҷони ма. Мошинои тӯйгард, акаҷони ма, фақат ин ҳамие ки ҳози, ака, ҳеч карда наметавонам, акаҷон, ҳози, барое ки то мошин амин бозӣ гузаштана ягон тӯй рафта наметавонам. Бозӣ гузашт, баъд тамом одам як тӯй айноми ман бепул мерава. Ма ҳам хел гуфтаистам, касе ки зад, ҳам хел не, бародаро. Акаҷон, хафа намеш, барое ки ма С-класс монум, гуфтум, С-класс хай хеле чиё ҳам бисёртар мехӯранд ва бароям намондум. Хай, оянда да мемонам, мардум талаб кунам, мемонам. Ҳозирашти хеле мошини тӯйгард ҳамияй, фақат унао электромобилай, вай ҳоли номрош кабутай, вайрам барои шаву арӯскашӣ зурай, воймай, номрош кабутай, мардум фикр мекунад таксиай. Хуб, қисми панҷум рӯйхат билето мебурояд, ака, ё не? Бале, ҳамаш мебурояд, акаҷон. Бехрӯз, акай Бехрӯз, салом. Рост мегин, инсон бояд шукр кунад. Зинда боше. Ибодат, апаҷон, Худованд нигаҳбонтон боша. Илоҳим, гуфтагитон шавад. Омин, омин. Зинда бош, Алакбарҷон. Худат медонӣ, ҳами дуруст нест, меги, қасам мехӯрам. Самадҷон, акаҷони ман, худам медонам, ки касе ҳами кадом қасаме ки дурустай, ҳамура мехӯрӣ. Одаме ҳастае, ки ба любой чи қасам мехӯрад, ба картошкаву пиёз қасам мехӯрад. Мумкин нест, охи. Ҳамин фақат ба Аллоҳ қасам мехӯрӣ. Агар гапат дурӯғ боша, шербачако, ӯ ҷазош сахтай, худтон медонед. Гапат рост боша, ҳамин чизе ки ростай, ҳақиқатай, шербачако, агар маҷбур шавӣ, қасами роста мехӯрӣ. Вақте маҷбур нашавӣ, ба ҳар хару хингала қасам хӯрдан намегирӣ, охи. Я и хар гуфт қасам бихӯр, ӯ хар гуфт қасам бихӯр, қасам намехӯрӣ. Ҳами чӣ мақсад, вақти дар корӣ да одамое ки масалан хеле нами вақти маҷбурӣ қасам мехӯрад, не ки хеле ҳа гуфта қасам хӯрдан мумкинам нест. Машалло, зинда бош. Салом алейкум, муваффақият хоҳонам, братан. Миннатдорум, ака, ба пеш. Миннатдорум. Барои касе ки бозии мада розӣ неста, илтимос, акаҷоно, ман ҳеҷ кара маҷбур накардам, акаҷоно. Ма ягон гуфти гапо чӣ нестам, ман обычный одамам, ман бизнеси хидмат дорум, ма ҷдм мекардаги, ма ширкатам, акаҷоно. Чӣ хеле ки ширкат ҳастай, бизнес дорам, ман ширкатам, акаҷоно, ман истеҳсол дорам. Ма масалан, ма ширката ҷдм мекушид, истеҳсол мешавад, ягон чи мебурорӣ, масалан, ма билетай. Ҳамин оянда худо хоҳад, дастгирӣ кунем, як ягон гуфти гапо, ягон фирмачаи дига мекушоем, охи, дастгири шумо кати, хай, мумкин 10 сол пас. Зинда бошем. Рӯйхатҳо ҳамаш мебуроянд, ба навбат мебуроянд рӯйхатҳо. Говорит привет, привет, зинда бош, миннатдорум. Ака, хонара нишон метиҳем? Албатта, албатта, Мушариф, хонара нишон метиҳем. Ҳозир хонаи Қарғанеро нишон метиҳем. Баъд нигоҳ кунед, шабачка, ма ҳамон хонаое ки мемонам, нархи навои соз кати боша, қимат не, акаҷоно, қимат намемонам. Барои қимат мондум, ма барвақт видео мекардам хонаро. Ростига, акаҷоно, хонае ки ман мондаиста будам, қимати баъд гуфтиста буданд. Хонае ки 300 000 стоит ая, 400 000 сомон гуфтистанд. Мегӯм, ака, туғри намегирам. Ман хонае ки мемонам, нархи бозор фурӯшта чанд сум мефурӯшӣ? Ана муқа гап зан. Мега, ту дар конкурс мемонӣ, ки биё, 100 000 болошта. Э, бача, ту хай ақл дорӣ. Барои ҳамо мошине ки ман роӣ мекунам, акаҷоно, мошинои қимат ман қабул намекунам. Нарх навои бозор 100 000, 100 000, 50 000, 50 000. Хай, ҳо, болошта майлаш, агар ки оварда партои дига ҳай накуниша, болошта о 2-3 ҳазор майлаш, ай бозор қиматтар 2-3 ҳазор метиҳему. Гуфти гапҳо ҳамин неким, қимати бад қабул карда наметавонам, акаҷоно. Ма умедворам аз шумо, миннатдорум. Зинда бошед. Бори аввал, акаҷон, зинда боше, зинда бош, акаҷон. Ман дар бораи бозитон як маълумот тиҳен. Ҳашта. Хуб, нархи билет нигоҳ кунем: 8 сомон. 40 та мошин, дута хона, 40 та мошина, 500 дона туҳфа мешавад: телевизор, холодильник, пылесос. Барои бачакҳои занкалон ҷорубам ҳаста, ки шербачакҳо ранги худам гуфтам. Охе, ин бачаҳое ҳастанд ку занкалон, барои ҳам ҷорубам ҳастанд. Шербачакҳои занкалон ҳоли нанависен, ҳоли менависанд. Ҳоли шербачакҳои занкалон инҷа ҳастанд, ҳоли кам кам менависанд, ҳоли хабардор мешаванд. Ба ҳамин мухлисотон бурдбориҳо хоҳонам. Бахтиёрҷон, зинда бош, Худованд нигаҳбонтон. Касе ки дар мухлисиҳои ма, касе ки дар ёру бародарои ма, касе ки дар ма чӣ хубие ки мехоҳад, чӣ бадие мехоҳад, Худованд 10 баровар, 100 баровар биташамудам. Дакаҷон, миннатдорум. Ака, ҳама вақт ба пеш, муваффақият шуморо миннатдорум. Ака Фазлиддин, зинда бошен. Гап ҳар кас гӯш накун. Миннатдорум, Алиакбарҷон, зинда бош. Дар бораи бозитон хуб, зинда бошӣ. Барои бори аввалин зинда бошӣ, чунки ман дуто гирифтам. Ҳамин касе чандта ки зуруш мерасад, акаҷон, бигирен. Одамое ки ҳастанд, менависанд, ки якта гирифтан мумкина. Акаҷон, 8 сомонай, яктам гирен мешава, 100 там гирен мешава. Якта гирифти, шанси буридан як донай. Например, ҳамон як донат буромад, мошин зади, пул зади, хона зади, чизе ки зади, тамом, обла ки бар дига билет надори. Агар дута, сета, чорта, 10 та дошта боши, якташ буромад, мошин зади, ба амед меши, бестак бестак меги, ки бом мезанам. Нигоҳ кунед, як хел вақт мешавад, ки бахти ту дар ҳамин бозӣ ай, именно ай 100 та бозӣ, ай 1000 та бозӣ хариди билет, айта назада, мумкин именно ҳамин дилет кашидестай, меги: «Айшам яки намезанам», дудилай да бигӣ, ҳамин дилет кашидаста, бигӣ билета. Яке бовар ки дар бахтат биханда ку, шербача, ду сета мошин бизан, бовар ки зиндагӣ дига хел мешавад. Бо мегӯм, агар камбағал бошен, бисёре бад нагирен. Ҳамин дута, сета, 10 та, 20 ташам 160 сомон мешавад. Ҳамин ҳар як пуле ки зиёдтӣ дорӣ, мабодоа як сдача ягон ҷо мешавад, 10 сум, 20 сум, ҳамон кати бигӣ, майда майда, як 5 рӯз, 10 рӯз як бисёр билет мешавад. Бигӣ, хайр гуфта бигӣ, як бизан мошина, зиндагӣ дига хел мешавад. Агар бахт, бовар ки бахти ин бозида набоша, 1000 та бигӣ, мошин намезан. Агар бахтат набоша ҳамин бозида, не ки мабодо, агар ҳамин омадагӣ боша бахтат ҳамин бозида, якта билет гирифтӣ, ҳамон зад, мошин зад, чие ки зад, значит, ту хато кардӣ, ки бисёр нагирифтӣ. Барое ки агар якта ҳамин бахт ҳамин бозида буд, якта зад, якта билет гирифтӣ, буромад, значит, агар ту 10 та мегирифтӣ, бо дальше бо мебуромад, бо мошин мезад, худат бо хиҷил мешавад. Ҳамин сабаб касе ки мегира, ҳамин бисёртар бигирен. Ятш буромад, бо баамед мешӣ, бо дальше мебуро. Акаҷоно, хайр баракаташа Аллоҳ бития, обязательно. Ака Комилҷон, омин. Акаҷон, ака Берӯз, билет общий чанд? Акаҷоно, билет бисёртар мешава, гуфтамонтона, арзонай бисёртарак мешава, барои ки арзонай, ай 10 дона бо як дона туҳфа мешава. Акаҷоно, ана суми мошино, суми призо ки то набуро, акаҷоно, ман ҳеҷ гуфта наметавонам. Манам риск кардастам, акаҷоно, ҳамешта риск карда наметавонам, барое ки яке рубл бихама, мабодо бихама, ма билета 7 сомон яъне мекунам. Агар рубл бихеза, 9 сомон мекунам. Агар риск бикунам, яке мабодо ҳам количество билета муайян мекунам, ки ҳамақа билет мегум, ҳамақа приз. Агар мабодо рубл бихеза, ма ганда пули калон кор мекунам. Риск вақте кардам, барои ки нигоҳ кунед, агар ма 100 та билет фурӯшам, ай 100 та билет 1 сомонӣ кор кунам, например, 100 сомон мешавад. 1000 та билет 1000 сомон, 10 000 билет бошад, 10 000 сомон. Агар ки мабодо агар рубл бифурӯя, ай 10 000 билет, например, ма 10 000 сомон убытка мебинам. Ҳамида ма тайёр нестам, акаҷон. Иҷа пули калона, иҷа миллион места, акаҷон. Худо мегӯ, иҷа миллион пул кор мекунад. Ма тайёр нестам убытка и калон дидан, акаҷон. Худам ҳама хеле рисковать кардам, рафтестам, ки нагӯ, рисковать и ма чӣ кардам? Рисковать, 5 рӯз вақт додам, ки касе ки ҳамин давоми 5 рӯза билет мехара, ҳамун шоҳҷоизара зад, як мошинига подарка, гуфтамо. Ин рисковать ай. Агар мабодо ҳамун рӯзда як билетон, ҳамун стоп мекунем билетакума, билетон ҳамун шоҳҷоиза зад, ҳамун числа да билетш боша, як мошинига болошта подарка метем, ки вай кисаи худам мешавад. Барое ки шербачако, агар ки мабодо дигар числа да шоҳҷоиза зад, ман намесӯзам, ман риск кардастам барои билетам бирава гуфта. Агар ҳамонро зади, як билет дига, як мошинига болошта подарка мешавад, ки ира ма, акаҷон, риск кардам. Ира риск мегӯянд одамое ки ҳамин бозӣ сар метиҳанд, риск, ира риск мегӯянд, акаҷоно, ки шумо ҳам риск мекунед, ҳамон рӯза билет бисёр мегирен, мо ҳам риск мекунем, ҳамон рӯза яъне вақт метиҳем. Барои чи мо то охира вақт наметиҳем? Ма чо то охира вақт наметиҳем, ки ҳамин мошина зади, болошта як мошин? Барое ки ман риск мекунам, риск мекунам. Агар ҳамая меоду ман болошта як мошини бугум, ман, шербачако, миллионер бошем, ки баъд болошта бигем 40 мошин мондагим, 80 мошин битем. Мисал, ман риск мекунам, ки мабодо агар Ҳамонро зади ҳамон числада як мошинига подарка мекунем, қарз мекунем ё фоида метиҳем, чӣ кор мекунем, ихтиёр мақсад чӣ хидмат. Шумо хушрӯ мефаҳмонед, гап нест. Миннатдорам, ака Алиакбарҷон. Ҳози, ака, иншоалло, як рӯз пас бо ҳаракат мекунам, дона дона бихонам комментарии шуморо. 25 число гуфтем, мешавад финалат. Ака Юнусҷон, ман рӯзи бозиро ҳоли намондам, акаҷоно. Ягон ҷода финали бозиро ман мондагӣ нестам, акаҷоно. Агар видеои кӯҳнама, ай бозиҳои кӯҳнама тамошо карда бошӣ, мумкин не, ки ман рӯзи бозиро намондам, акаҷон. Ягон бор мардум шоҳида, фақат 5 рӯза скидка карда будам. 5 рӯз касе ки ҳамун шоҳҷӯзара зад, як мошинига подарка гуфта, 5 рӯз вақт дода будам. Якта видео партум, 5 рӯз вақт дорем гуфта, якта видео партум, 3 рӯз вақт дорем, якта дига 2 рӯз, якта дига як рӯз вақт дорем гуфта парфта будам. Тамом, акаҷоно, дигар видео напарфтам, акаҷоно, ки ман рӯзи финала мондам гуфта. Акаҷоно, ҳазор раҳмат. Касе фаҳмид, лайка бизанед, 21 лайки дига бизан, шербача, 400-та лайк мешавад. Ака, як чизи дигара пурсам: агар 40 билет гирум, ду приз бурд кунем, ҳар душа метиҳед? Рудоба апаҷони ман, агар 40-та билет бигирӣ, 40-та билетет буромад, ҳамаша қабул карда мегирӣ. Инам як одам 40-та мошин бизана, ҳамаша қабул карда мегира, ҳамаша. Чандта ки мошин зад, қабул карда мегира, акаҷон. Якта мошин мезанад, 10-та мошин мезанад, чандташ шидаги, акаҷоно, ки одамое ки дута билет гирифтагиан, ҳардуш буромадагиай, сета гирифтагиан, ҳар сеш буромадаги. Ай дури нами қадар одам. Инам видеое ки парфтагим, агар дида бошед, якта Мерседес задагиай. Хуш, чандта билет гирифтай? Панҷта гирифтай, дуташ буромада, якта мошин зада, якта 5000 рубла ё 10 000 рубла зада, ҳама хеле зада. Ин насиб, акаҷон. Мегум ку, як буроя, буромадан мегира. Представь, ки ҳам қалдараш мекунам, алраш мекунам, ису мекунам, усу мекунам, линги лототрона исм мебардом, айс исм мебардом, то метим, то метим. Аввал, аввали бозида лототрона холӣ аввал нишон метим, баъд, шербачако, лототрона ису усу то метим. Ма заряд мону телефона. Хуш, ана любой сум то метим, шербачако, якта айсу, якта айсу, якта айсу ҳар ҷо мегирам. Представь кине, ки насиб агар ки боша, якта айҷа мегирам, билетш мебуроя, например, бо якта ӯ пара мегирам, бо билетш мебуроя. Представь кин, и хел вариантҳо мешава. Барои акаҷоно, хайр гуфта бигирен фақат. Акаҷоно, мегӯянд, ки конкурс, қимор, ису усу мегӯянд. Акаҷоно, фақат любой коре ки мекунен, акаҷон, аввал дила пок бигирен, хайр гуфта бигирен, такя ба Аллоҳ кунен. Акаҷоно, любой кора карден, любой кас да чӣ хайре мекунен, чӣ суме метиҳен, чӣ гапе мешава, ҳама одама худо да биспорен. Яъне айбози ма билет мегирен, агар ма шуморо дурӯғ бугум, чизе ки бугум, акаҷоно, шумо худо да биспорен. Яъне ма ки шуморо дурӯғ гуфтам, худо ҷазои маро месиҳад, балки маам инсону, ма мефаҳмам, ки чӣ кунам, чӣ кор накунам. Барам сабаб, акаҷоно, ҳаракат мекунам, бехатогӣ шава. Пули шуморо бо мегум кун, берозигии шумо пули шуморо ман нахӯрам. Ҳамин чанд қайбозӣ мегирам, мехӯрам, расход мекунам, ису мекунам, бо розигии шумо шава. Призое ки ман мемонам, ҳамаш ай шумо, акаҷон, оштон шава. Ман ай любой бозӣ ҳақ ман ҷудо мекунам ку, акаҷон. Например, ман 100 000 сомон дар билет бифурӯшам, бояд 5000 сомон зиёдтӣ мефурӯшам барои фоидаи худам, акаҷоно. Худтон медонед, любой бозингари кора мекунад. Фақат шумо ҳамин дар розӣ бошед, акаҷоно, ки пули шумо мада бичарма, пули шумо ман меҳнат кунам, ҳами даводав мекунам. Ин эфир кардастам, шербачако, ҳами розӣ бошед. Хулоса, ки ай пултон ма як чи як ҷода мерам, мешинам, мехӯрам, ҳамин пултон ма хурсандӣ кардем, бихӯрам. Хулоса, на ин ки ҳамин бача розиянд, розӣ нестанд, дудила шида ҳаморо бихӯрам, як гулунма мегирам, як вақт мебурам, мемонам. Бовар ки, бародари азиз, агар розӣ набошем, барои мо фақат гуфта месам, агар розӣ набошем, лучше нагирем, акаҷоно, ки ма шав ором хӯрам, шав хом данадроя, шербачако. Ҳарчи барои одам ки ҳамин шумо хайр гуфта бигирем, шумо ба дили соф бигирем, иншоалло, ки ҳамин хел хушрӯ хоб мекунам. Бо шербачако як ҷо мерам, хайр мекунам, айлавуш шумо ҳам коротон барор мегирад, бо дар ҳаққи шумо мардум дуо мекунанд. Худо чизе хоҳад, ҳавай мешавад, насиб дар бошад, иншолла. Акаҷон, оши ҷонот шавад, ака. Миннатдорум, Муҳаммадҷон, Алиакбарҷон, зинда бошед. Ош шавад, ака. Миннатдорум, Бахтиёрҷон, раҳмат. Розием, оштон оши ҷонот шавад, фақат ба пеш. Миннатдорум, акаҷон. Ҳамин бовар ки пешай билет гирифтан, як гапа дига мегум: такя ба Аллоҳ кунед, бигӯем, ки ҳамин одам, масалан, моро фиреб кард, пули ман насибаш накунад. Шербачако, ҳамин гапа гуфта билет бигирем, ман розиюм, акаҷон, барое ки ма, шербачако, ҳамин чие ки ҳаст, пули худум ҳаст, ҳамонро мегирам, акаҷон, ай бозӣ ҷудо карда, чие ки мошине ки мемонам, акаҷоно. Уша, шербачако, оштон шава, чеки мондум, оштон шава. Ҳамин мошина, например, уша мондум 252 000, масалан, хонаро мондум 300 ёки Опела мондум 25. Ҳами мошиное ки мондум, ҳами ҳамаш ай худтон, акаҷон, оштон шава. Ма пули хидма ки гирифтум, например, айбозӣ 20 000, 30 000 мегирам, барои қаҷон мекунам, чӣ хелак рисковать мекунам, чанд қаймида. Фақат шумо розӣ бошед. Дигар призое ки мемонам, ягон призои шуморо агар ки ма через карда гирифтам, шербачако, ма да насиб накунам, шербачако, ягон мақсад фреб кунам тона, бугум э мақсад ки и хелай мошин, и хелай ма мошина натему ё фребтон кунам, бугум шербача, и мошин намеша, ё ки ҳастанд ку мошина наметем, э ту назадӣ, и хел шуду, айвай, ай дига одам буду, рӯи хат, мақсад, и хелу хел, ягон чи бугум тона, каҷоно, худо насиб накунад. Барое ки ҳаста одамое ки реально дар прямой эфир ягон машина карда наметавонад. Фақат машине ки чӣ кор мекунад, каҷоно, тағоӣ дора, бақувватай. Вақте мошина задӣ, машине чӣ кор мекунад? Мега: «Вай, ай ту набуд, вай дига одам буд». Хай, мега: «Акай, на билети ма, ина номи ма». Э, мега: «Хай, ма ина мошин 20 000 беста ёки 40 000 беста, 20 000 беста, например, 5000 мета ма, ака, бира қафои корша набошам, зиндагӣ дига хел мешавад». Метарсона. Ё ки хона мезанӣ, хонарам наметиҳад, шербача. Хай, ҳам хелай, шербачако. Барое ки бо мегумтона, эҳтиёт шуда, одамое ки билет мегирен, эҳтиёт шин. Ман ҳеҷ вақт ин корро намекунам, барое ки одам ҳамин дунёша фикр мекунад, ӯ дунёшам бояд фикр кунад. Қимор мегӯянд, исусу мегӯянд, шербачако. Худо кунад, ки шербачаҳо, ҳамин зиндагӣ худаш қимор шудагии худаш. Ҳамин ҳаракат мекунам, айлави ҳамин бозӣ ман хайр кунам, иншолло, ки дӯстшай худо, дасти худо дай барои мо. Фақат гуфтум ку, фақат мошеннико ҳам хел карда метавонанд тонанд, ки мошинтонам наметиҳанд, пултонам наметиҳанд. Ҳамин қадр кор ай дастшон меяд. И хеле бигӯям, ки ягон кас мошенникӣ мекунад дар прямой эфир, мега э мақсад ки дар одами худаш мегзарона, и хеле ягон одам карда наметавонад. Ягон инсон, шумо сад биган, сад ягон чи бигантона, бовар накунед ҳеҷ кеда. Ай дасти ягон блогер намеояд. Фақат реально бибинед, бозиро тамошо кунед, шербачако. Чеки зади, шербачако, ҳамонро талаб карда бигӣ. Например, мошин зади, рафти, ҳамон мошина қабул карда бигӣ. Агар фурӯхтанӣ бошӣ, ана ҳамон одам да фора мефурӯша, ё ки ягон клиент дигада мефурӯшӣ, ё ҳай карда мегарӣ. Тамом, акаҷоно, худованд нигаҳбонат бошад. Ма дар оҷа хонда метавонам. Тамом, зинда бошӣ. Мардум билет чанд гирифтанд? Билет 8 сомона, ака. Берӯз ай мо 32 ё 33 билет ҳаст гирифтагим. Зинда бошӣ, Ҳомид, Ҳомидин, зинда бошӣ, акаҷоно. Баъд инҷа ҷои кас ки бисёр билет мехарад, ҷои якум, дуюм, сеюм мошина гуфтамонумтона. Дар прямой эфир ман бо одами билет бисёр гирифтагӣ нанависен дар прямой эфир, ки ман ҳамақа билет дорам. Вақте шумо менависен, як бародари дига аз шумо да бисёр билет мехарад. Ма да выгодно ҳо, тезтар билетам тамом мешавад. Неким баъд мара мегӯянд, ки э, Беҳрӯз, ту номардӣ кардӣ, дар вай гуфтӣ ма чандта билет дорам. Неким, шербача, ма ягон каса намедонам, ки чандта билет дорам. Фақат медонам, ки 10-та, 20-та, 100-та гирифтаистиян. Неким дигарша намедонам, ки ки чандта билет дора, акаҷоно. Дар пешаи финал баъд гап мепурсам худтона, ки ки чандта билет дор. Ба шумо мегӯям, ки ман ҳамин қаҳо ҳисоб мекунам, туғрӣ боша, призтонро қабул карда мегирем, бо билетон чизе ки будан ошно шава. Барои сабаб, акаҷоно, чӣ накунед, баъд аймақ хафа нашен. 1000 рубл чандта мешавад? 15-та билет мешавад, якта дига подарка меравад. Инам кори риск ош шавад, ҳар касам ин кора карда наметавонад. Зинда боша, акай Алакбарҷон, ҳазор раҳмат кун. Албатта, албатта, бале. Ака, бозӣ кай мешавад? Баҳодурҷон, рӯзи бозиро ҳоли намодам. Рӯзи бозиро монам, обязательно хабартон метиҳем. Класс, лайка бизанед. Хак, ина мошинча шарош, ҳоли ҳам камераша мондагӣ, бистодагӣ, ина 3D, 2D, 3D не, соли 2D шай. Ҳазор раҳмат калом. Не, прямой эфир шарочко дар телефон мондагим, комментария хондестам. Ина, шарочко, 426 километр гаштага гуфтесай. Ака, ма агар ки нотуғри фаҳмам, ина 426 километр гаштагиай. Ака, бо ягон настройка дига надошта боша, намедонам, ҳамақа гаштага гуфтестай. Мошинча навай, акаҷон, навай, навай, мошинча нав. 426 километр, ака, намедонам, мумкин ягон ҳазор гаштагӣ боша, вакиша нафаҳмидам. Мумкин махай 425 километр, ин махай, намедонам чиай. Ина 426 хитон дидистен, акаҷоно. Шербачако, нигоҳ кунед, ами одам мешина ку, инам ҷо дар сиденье одам мешина, и датчик уже гирон мешава, ки одам шиш гуфта. Агар одам бихеза, одам неста гуфта нишон метиҳад. Ма намедонам, ки мим сиденье ҳози нишон метиҳа, наметиҳа. Ма бор бихеза, мемурдам боша ки не. Боз ида уже намедонам чӣ хела иш. Иша намедонам, ака. Ёшта полный одам мешина, ҳозир ки буҷақам сиденьера. Штанда намеша, ба фикрам. Полный меши. Ин гирон мешава ҳамаш. Одам мешина, иштам, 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 полный чорта гирон мешава. Ай пассажир, ба фикрам, намедонам чӣ хела, ё ки шира мезани, хулосам хела. Ба бо гуфтам онотон, ҳами мошинча хеле полный, хеле фули фулай. Халки надидестен ку, ина ҳамаш нав. Полный нав навай. Ина колонкош вообще гизалай бадай. Мониторшам чёткий, Wi-Fi ҳамаши дора. Шербачако. Ира X кунам. Ина. Wi-Fi, Bluetooth ҳама чи дора. Кондиционер полный. Кондиционер шена, шербачако. Дар як мондагим хунук ай дури мошин, як да мондагим хунук ай ина. Нарисен мошини худаш, масалан, краскаш. Шодисай краскаша, кабут. Чӣ кунам? Хе кунам, ядам метова. Ина. Ва ай дурги нишон темша. Унам мошинам ай шумо, акаҷон, дестен, мошинам ай шумо, ина шоҳҷоиза дигаритон, дута шоҳҷоиза гизала дорен. Шербачако. Ина мошин, мошини гизалаи бадай. Пачкай дурунуш. Бовар мекунед? Ина. Дестен чанд қа колонка дора ина. Ина меам, ба фикрам, колонка шербачако ина. О, ишам колонка ина, ранги ки. Ур сиёҳам колонка, ишам ина ақимушта колонка дора. Сиденьеода сабвуфер дора, шербачако. Ина биё, сабвуфер дора ина. Гирс, гирс мега, вақте мешини ку, гирс, гирс меша. Ҳай мекуни, мекунам. Ман шо барои киям гапо ки. Ина идам колонкаҳои девона дора. Хай иҷа колонка дора. Хай иҷа глаз меган, ай хо иҷа колонка дора, болода колонка, хай айрабаги болошай. Хай бо чиро нишон тем? Иҷа колонка дора ина. Любой ҷошта колонка дора, хулоса, бо ҷода колонка, ина иҷа колонка дора. Хуш. Баъд иҷа, шербачако, беспроводной заряд дора. Телефона мемонӣ, заряд мегири худаш. Зури бад мегира заряд некем. Ана чаро нишон тем? Ҳоли хай бисёр ҷоша мефаҳмам, бо нишонтон метем. Мошинча беҳад хуб мошинчай. Шербачако, чӣ кунам? Кара ҷақидам, шербачако, эфирм айсар нав чишед. Бромад. Икс кардам, успеть кардам, фикрам. Молодец, офарин, зур, Беҳрӯзҷон, муваффақият хоҳонам, миннатдорам, акаҷон. Приз бурд кунем, сумша гирифта метавонам, брат? Албатта, Юнусҷон, албатта метавонем. Ба пеш, Беҳрӯз, миннатдорам. Шералиҷон, ҳазор раҳмати калон. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат ҳама шумо. Ина комментарам буромаде дар иҷа. 388 лайк шуд. 12 лайк дига дар корай барои 400 шудан, акаҷон. Акай Беҳрӯз, ба пеш, миннатдорам, акаҷон. Ҳазор раҳмат ҳама шумо. Ҳазор раҳмат калон, бовар ка. Мошинча хай чӣ хеле, акаҷоно? Гизалай бадай, не? Любой кас агар аҳамияти нозаи наму дам омадисем, духтарако омадисем, мошинча, мошина ҳамҷа нигоҳ карда, нигоҳ. Хай ку мошинча чашрасай хеле дур ку. Шербачако, дига хеле бадай. Бараму любой кас мегзарад, любой хел мошин дора, мошино қиматӣ дора, миллион места, дар назаршон ганда мошини хушрӯ метова. Он бача мегӯяд, истар омадестай, қапида бурдестай уш. Уш мегӯяд, биё бирем бинем, ба фикри мошинаи пеш, уш мегӯяд, бет биё бирем бирем. Қариб омадестай финал, албатта қариб омадестай. Саломат, акай Беҳрӯз, ба пеш, қатитем гап не, зинда боше. Мошин зур, ҳаваси кас мерава, бовар ка, акаҷон, ин мошин када зинда бошӣ, бовар ки мошинча зурай. Баъд солаш 100 сола шавӣ, зинда бошӣ, миннатдорам, акай Беҳрӯз. Бози 10 билет гирифтам и бародар билетора напартофтак мерава, акаҷон. Ҳози гуфтам ки Муҳаммадҷон қатъи одам билет мепартофтаги қатъи мозаи. Ҳози мерем, обязательно ҳамаша мепартоем, акаҷон. Нархи билет чанд сумая, акай Берӯз? Акаҷон, калонтар наҷақид, микрофон наҷақида бошум. Нархи чифтамон 8 сомон, акаҷон, бисёр қимат нест, бовар мекунам. Зинда боши, Алакбарҷон, саломат боши, акай Берӯз. Ҳазор раҳмат, Исмоилҷон, раҳмати калон. Ҳазор раҳмат, Муҳаммадалӣ, зинда боши, акаҷони ман. Хидин, Хидин, на, зинда боши, акаҷони ман. Эждин, ҳазор раҳмат одамое ки лайк мезанед. 391-та лайк шудай, 9-та лайки гап занед ку, ғайрат кунед, шербачако. Саломат бошед, акай Берӯз, миннатдорум. Ҳазор раҳмат, Хуршедҷон, зинда боши, акаҷони ман. Ҳазор раҳмат одамое ки дастгирӣ мекунед мара. Ай мошинча насиб кунед, ина хеле, шербачако, бишинена, ранги ман роҳат кунед. Мошинча зури бада, дуруш вообще дилкашай, дуруш та мешинӣ, бовар ки дилат хеле дига хел мешава. Хеле қимат нест мошинчаи, қимат нест, худо медонад, мошинча қимат нест, неки мошинча хеле одама дилша мебарад. Кулча билето чандта, ака? Ака Орифҷон, акаҷон, қак бисёртар мешавад, неки, акаҷон, нархша арзона. Ба пеш, акаҷон, зинда бошӣ, миннатдорум. Акаи Абдуллоҳ, Абдуллаҳ, зинда бошӣ. Раҷабов, ҳазор раҳмат, бародарҷон. Ҳазор раҳмат одамое ки дастгирӣ мекунем, блогерое ки мара дастгирӣ кардесен, ҳазор раҳмат ҳама шумо да. Иншолла, акаҷони ман, ки дастгирӣ мекунен ҳамеша, Худо нигаҳбонат, миннатдорум. Иншолло, шербачако, бозиҳо мебинем, оли видео дар пеша мебинед, роҳат мекунед. Хуб, салом алейкум, бародар, кай розыгрыш мешавад? Ва алейкум салом, Ҳабибҷон. Ҳаракат кардестам, ки рӯз шамонам. Дастгири шумо дар кора, як бор гапу часпен. Салом алейкум, Бехрӯз ТВ, ба пеш. Ва алейкум салом, зинда бошӣ. Совет сета панҷ, зинда бошӣ. Ба пеш, ака, миннатдорум. Акаи Орифҷон, ҳазор раҳмат. Мустафоҷон, зинда бошӣ. Рабиев акаҷон, ҳазор раҳмат. Амирхан, Амирҳамза, зинда бош, ака, зинда бош. Ҳазор раҳмат, ака Амирҳамза. Осия апаҷон, зинда бошӣ, миннатдорум. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, бародарое ки дастгирӣ мекунед, апа, хоҳарҳо, Худо нигаҳбони ҳамат боша, миннатдорум. Дертар эфир кардам, ба фикр ман, бародари азизма, бояд соати 8-та эфир мекардам, ман дертарак эфир кардам, шербачако, аллакай нимта кам, бигем, 00:37 шуд Тоҷикистонда. Дертарак эфир кардам. Хай, мардуми Тоҷикистон, ба фикрам, ҳама хоб кардистанд. Ҳашт лайки дига бизанед, шербачако, дастгирӣ кунед, ба ман эфира қатъ кунам. Бичаспен лайка, лағата, шатта кати, по кати, даст кати, вртишка бизанед, шербачако. Сарбаланд бошед, миннатдорум. Акаи Икромиддин, ҳазор раҳмат. Ака Баҳриниса апаҷон, зинда бошед, ҳазор раҳмат. Калом Мустафо, ҳазор раҳмат. Кош бурд кунему, ай пеш дилмон гарм шава, акаҷон. Иншолло, омин, акаҷон. Даш Сафаров, Баха Сафаров, ва алайкум салом, акаҷон, зинда бошед. Кай берӯз, ба пеш, миннатдорум. Фурқаҷон, ҳазор раҳмат. Амирҳамза, зинда бошӣ, ака. Душманот мурданд ба дастгирии шумо, акаҷоно, душмано зиқ шуданд. Ин нигоҳ, мошин мегзара, зиқ, виқ, виқ, виқ мекунад, вибратсия метиҳад. Ака, аввал эфир шиш, аввали эфир шиштам, лайк ҷиқида. Исмоилҷон, ҳазор раҳмат. Акай Берӯз, зинда бошед, ба пеш, миннатдорум. Зоро, зоро, зинда бошед, ҳазор раҳмат калон. Ҳазор раҳмат ҳама шумо да. Лайка бизан, шербача, лайка бизан. Лайк, ҳаштта дига лайк монда барои 400 шудан. Номерои WhatsApp 885 380 дар рӯи экран ҳаста. Ҳаракат кунед, тезтарак чиптара бигирен, акаҷоно. Қамчин кунед, қамчини шумо дар кор, гуфти гап, қамчини шумо дар корай, мошинчаи гизала ошон шавад. Саломат бошед, зинда бошед. Ҳазор, ҳафта дига лайк мон, лайкҳоро биқаб. Ака Икромиддин, ҳазор раҳмат, акаҷон. Говорит привет, акай Ибодат, зинда бошед, апаҷони ман, апаҷони ман. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат ҳамаи шумода. Баҳрулло, зинда бошӣ. Бизане лайк, дилакора бизане. Ассалому алайкум, сози хуби, акай Беҳрӯз. Ва алайкум салом, Теҷаке, зинда бошӣ. Миннатдор, миннатдорум, акаҷон. Мустафоҷон, ҳазор раҳмати калом. Вақте бисёри баъд гап мезанам, овоз мегира, шербачако. Зинда бош. Хайр, чанд қад шида? 2 соата 7 минут шуда, 2 соата 8 минут. Шашта лайки дига мон, шербачако. Хайр, баъди эфира куштан шумо лайка мезанед, оли бисёр мекунед. Зинда бошед. Ассалому алайкум, сози хуби, акай Берӯз. Теҷаке, ва алайкум салом, шукри Худо, мешава, акаҷони ман. Мустафоҷон, ҳазор раҳмат, акаҷон, ҳазор раҳмат. Худо нигаҳбони ҳамат боша. Якҷон ташаккур, бародарҷон, ҳазор раҳмати калом, ки дастгирӣ кардасен мара, миннатдорум. Зинда бошен, зинда бошен. Ҳечка нест. Хуш, мумкина ай пеш кати салому алейкум нем, акай Теҷаке? Чуване, акаҷон, любое время, шербача небошад, агар дар ҳамин ҷа бошӣ, биё, салом алейк мекунем, акаҷон. Ҳазор раҳмат, акаҷон, дастгирӣ мекунед. Ҳазор раҳмати калон, миннатдорум, ки дастгирӣ мекунед. Зинда бошед. Хай, ако. Бародарҷон, салому алайкум. Сода, хубен? Таҷики худати? Ҳамҷо нависестия? Ба ҳазори лахта. Ина, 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 бачаҳо. Зинда бошед. Ина. Гап нест. Коро хуб, акам? Шукронаи Худо, Худо. Гап нест, зинда бош, ҳама хуб. Гап нест. Ҳазор раҳмат, акаҷон, миннатдорум. Зинда бошед. Ин акаҷони таҷики, акай таҷики худаш будай. Бародаро ҷоно, нигоҳ кунеда, баъзе бародар ё ки фикр мекунанд, ки ман каттагӣ мекунам ё ки чӣ мекунам. Не, акаҷоно, дар куҷо ки диден, биёен, салом алейк. Ҳамин касере ки мефора қатъи ман салом алейк кардан, ё ки касере ки мефора ки биё чақчақ кунем, ягон майда фикр накунем, майдаин, калонин, занакин, духтарин, падарин, модарин, акаҷоно, фикр накунем, ки ман хеле ҳо ҳоваи су хеле. Не, акаҷоно, ман обычный ранги шумо, оддиюм, акаҷоно, оддиюм, ҳамин ранги шумоем, акаҷоно. Ман бутонам, акаҷоно, бо ягон чи, бо ягон ҷо хайр мекунам, ай чен тонистагим. Неким, акаҷоно, хеле фикр накунед, як ҷода маро бибинед, ки ҳо Беҳрӯз ё ки айдургӣ салом алейк кардем, ман набинам, ман бодо гузашта барам, ҳа, Беҳрӯз катаӣ кард, акаҷоно. Не, илтимос, акаҷоно, гуфтам мемонтам пеша, ки ман мабодо агар салом алейк кардем, ман надодум, акаҷоно, ё пешим биёен, акаҷоно, ё бо занг занен, ягон вайш фикр накунед. Зиндаву сарбаланд боше, куҷоида боше. Миннатдорум, теҷаке, зинда боше, акаҷон. Акай Беҳрӯз, ба пеш, зинда бош, акаҷон. Ҳе, ништяк, зинда бош, Ҳабибҷон, раҳмат. Гап нест, ака, миннатдорум. Осиапаҷони ман, гап нест, миннатдорум. Алиакбарҷон, ҳазор раҳмат. Салому алейкум. Во алейкум салом, Шаҳбоҷон, зинда бош, миннатдорум. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат ҳама шумо, ки дастгириҳои зур шудиста. Бо мегум тона, раҳмати калон, ки дар муддати кӯтоҳ вақт и қабилияти ман ба савдо рафт, и қадар подписчик зиёд шуд, ин мошина ман овардам. Шербачако, бо мегум тона, якум бор ҳамин бозиҳое ки ҳаста, шоҳҷоизара ман харида овардагим. Худо медонед, ки ман любой бози шоҳҷоиза ки пеш бозӣ мемондум, любойша мара қарз медоданд, мегуфтанд: «Берӯз, ма мақсад ҳамқа вақта пулша бите». Неким, шербачако, дастгирӣ зур карден, ман хостум ҳамира наличка бихарам, шербачако, биёрум, шумода нишон диҳем. Барои ҳам, шербачако, ҳазор раҳмат. И ягон қарз нест, и ягон чи нест, акаҷоно. Хай, ягон сум агар ягон кас ака додаром дастгирӣ карда бошанд, иншолло, хай, бо вақти биёд туғру мекунем. Бо барои ҳам, шербачако, ҳазор раҳмати калон. И дастгирии шумо, и қадар мошино, и қадар ҳамаш қонун қоидаш кати. Ҳоли Опел аст, Митсубиши ҳастай, БМВ ҳастай, хуб, Нисан ҳастай, ҳамаш ҳол нишонтон метиҳем, барои ки ҳамаш қатор кардамонум, чӣ хеле ҳама ҷора мегирем да, ҷо зайн мешавад. Барои мо ҳоли ҳамаш як ҷо дил намекунем, бо эфир мекунем, дурун берун, мотор падор, ҳамаша нишонтон метиҳем. Лайка биқаб, миннатдорум, акаҷон. Чорта лайки гап зани, Худованд нигаҳбонатон боша. Миннатдорум, акаҷон. Гап нест, ака, ҳазор раҳмат. Ба пеш, ака, миннатдорум. Шаби хуш, миннатдорум, Алакбарҷон. Миҷгона апаҷон, зинда бошӣ, ба пеш, акам. Гоги Гогиев, зинда бошӣ, акаҷони ман. Сета лайки гап бизанед, шабачако, сета лайки га ғайрат кунед, бародар, ба пеш. Ҳазор раҳмати калон, барои ки медонам, хай, ҳама хова инаким, ҳамин одамои бедор. Сета лайки дига бизан, ягон телефон, ягон кас раҳгузара бақапа, инҷа телефона те, бугӯ, я лайки дига зада рӯи кувайкати шербача. Бародар, ба пеш, ҳазор раҳмати калон, миннатдорум. Ҳазор раҳмати калон, Сайёра апаҷон, раҳмати калон. Ҳазор раҳмат одамое ки дастгирӣ кардастен. Ҳазор раҳмати калон, ки вообще зури бад. Бо як борга эълон кунам: Инстаграм зури бад рафтестай, Ватсап канал 24 000 шуд, дар Ватсап канал обуна шавед. Хуб, Телеграм и қадар одам шуд, ҳазор раҳмати калон. Ютуб, Ютуба кафондестен, ҳазор раҳмати калон, Ютуб гизала шудестай. Миннатдорум. То вохӯри оянда, Худо нигаҳбон. Алакбарҷон, ина 402 та лайк шуда, ҳазор раҳмати калон. Чипта ҳаст, гирифтан гирен. Нархи чипта 8 сомон, 40 та мошин, дута хона, иншолло, ҳамаша бо нишонтон метем, мебинем. Дар паноҳи Аллоҳ бошем. Раҳмати калон. Хирсанд шида, ки хоб мекунам, акаҷоно. 400 гузашт, зинда бошем, бовар ки хирсанд шудам. Ҳазор раҳмат, дар паноҳи Аллоҳ бошем. Акай Берӯз, бозӣ дар куҷо мегузарад? Бо ибодат, апаҷон, бозӣ ё дар Қурғонтепа, ё Душанбеда мешавад. Худованд ҳамаро насиб кунад, акаҷон. Ба пеш, зинда бошӣ. Миннатдорум, миннатдорум, акай Сангалҷон, ҳазор раҳмати калон. Худо ҳофиз, зинда бошӣ. Алакбарҷон, зинда бошӣ. Паноҳат ба Худо, акай Берӯз. Миннатдорум, Теҷаке, зинда бошӣ. Мустафоҷон, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, акай Гогиев, акаҷон. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, Худо нигаҳбон ҳама боша. Ҳазор раҳмат. Қамчин кунед, чиптара гирифтан гирен, чиптаотон рафтан мегирад. Успеть кунед, тезтар бигиред, рӯйхат биромадесай, дар рӯйхат номтон иншоалло мебирояд. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, зинда бошед. Оштон шава, шербачако.